Шумо тӯи маъракаҳо доред, лек омада омада ба қисмати наворгирандаҳо саргаранг ҳастед. Саргаранг нашавед, дӯстони азизу арҷманд. Студияи Азизон Видео ин муаммои шуморо ҳал хоҳанд кард. Кормандони касбияти воло дошта бо технику таҷҳизотҳои замонавӣ тӯю маъракаҳои шуморо дар як муддати кӯтоҳ ба навор гирифта, бо сифати аъло танзим намуда ба дастаки шумо месупоранд. Студияи Азизон Видео муроҷиат намоед, мо дар хизмати шумо ҳастем. Тоҷикистон тӯй дорад, дӯстонро интизор, интизор, интизор. Бӯстон себаргаву оби равонро интизор, интизор, интизор. Кӯҳҳо дар посгоҳи эҳтиром истодаанд, кӯҳҳо дар посгоҳи эҳтиром истодаанд. Саф кашида мизбонон меҳмонро интизор, интизор, интизор. Саф кашида мизбонон меҳмонро интизор. Ахтари ҳар тоҷике дар дидаи рахшони ӯст, аз баландии саодат осмонро интизор. Рӯзҳо дар кӯҳсорон орзу мепарваранд, ҳиммати беминнати баҳри дамонро интизор, ҳиммати беминнати баҳри дамонро интизор. Нолаҳои обшорон мастаи мизроби кист, ошиқи бедилвафои дилзитонро интизор. Зулфи бечори бутон чун нуқтаи сарбастае, нуқтафаҳму нуқтасанҷу нуқтадонро интизор, интизор, интизор. Нуқтафаҳму нуқтасанҷу нуқтадонро интизор. Тоҷикистон тӯй дорад, дӯстонро интизор. Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, мухлисони ҳаҷву ханда. Ин фурсат, ин лаҳзаҳоро мо ғанимат дониста имрӯз тариқи телевизиони Азия HD бо тақдими оҷонсии Тантана меҳмони хонадони шумо гардисодем. Азизони дилу дида, ман гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯз барномаи мо ғайриоддӣ, чӣ тавре ки мебинед, иштирокчиён хело хело зиёд ҳастанд ва ман бисёр мехостам, ки дар аввали барнома, чун анъана, дӯстони азизу арҷманд, бобати шарикон ва сарпарастони барнома гуфта бошем. Бисёре аз шумоён дар шарҳҳо менависитон, ки бисёр дар бораи сарпарасту шарикҳои барнома мегӯед, вақта мегиред. Азизони дилу дида, вақтро ман намегирам, вақтро худи шумо мегиред. Тезтар гӯш кунед, ман тезтар мегӯям, дӯстон. Мо дар қаҳвахона, тарабхонаи Зайтун инҷо нишастем бо ҳамроҳии дӯстони азизу арҷманд. Гуфтанӣ ҳастем, ки миннатдории хеша баён месозем, зеро ин барнома барномаи ҷамъбастӣ аст имрӯз барои ин соли 2023 ва ба тамоми кормандони алами тарабхонаи бисёр ҳам зебо ва барҳаво мо миннатдории хешро баён месозем. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамкори дигари барномаи мо студияи Азизон Видео аст, ки тӯли як сол дӯстони азизу арҷманд моро ҳамроҳӣ карданд. Мо ташаккури зиёд мегӯем ба дӯсти азизамон Зафарҷон, ки раҳбари Хушанг лейбл ҳастанд, ба ин нафар Сафар низ мо миннатдории хешро баён месозем барои баҳри оне ки овозҳои мо буру буру ба гӯшҳои шумо расиданд. Ва дӯстони азиз, мегузарем ба сарпарастони барнома. Сарпарасти барномаи мо ин ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Дӯстон, имрӯз якчанд намуди маҳсулотҳои худро дар ин ҷо гузоштанд. Боварӣ дорам, ки шумоёни азиз, дӯстон, дастурхони идонии худро маҳз бо маҳсулотҳои Азизӣ оро хоҳед дод ва меҳмонони шумо, ногуфта намонем, ки ҳама қаноатманд мераванд. Ва мегузарем, дӯстон, ба сарпарасти дигари барномаи мо, ки тӯли якчанд барномаҳо сарпарастии ҳамин барномаро ба ӯҳдаи худ гирифтанд. Инҳо донаҳои офтобпараст аз Мартин. Имрӯз ман гуфтанӣ ҳастам, ки якчанд намуди маҳсулотҳои худро ба ин ҷо оварданд. Инҳо доначаҳои офтобпараст, сухарико ва ҳатто арахису чипсҳо аз Мартин. Ҳатман аз нуқтаи фурӯш дар қаламрави вилояти ҷумҳурӣ харидорӣ намоед. Ногуфта намоем, ки дӯстон, дар ин хунукиҳо беҳтарин воситаи гарм нигоҳ доштани хонаҳои мо ва шумо ин дару тирезаҳои ширкати Экопен аст. Дару тирезаҳои Экопен хонаи мо ва шуморо аз чангу мағал ва албатта хунукӣ эмин медоранд. Аз ин фурсатҳои қулай истифода бурда, ман гуфтанӣ ҳастам, ки азизони дил, шумо низ як сол моро ҳамроҳӣ кардед. Мухлисони бисёр зиёди барномаи ҳаҷвии гап, мо миннатдории хешро баён месозем. Шумо баъзеятон бо маслиҳат шарҳ менависед, ташаккури зиёд мегӯем. Ва ба қарибӣ, дӯсти азизам, ман ана ҳамин рӯз аз Москав баргаштам. Мардуми зиёде дар шаҳри Москав ҳама интизори ҳамин барномаҳои ҳаҷвии гап ҳастанд. Хуб, фурсатро ғанимат дониста мехостам барномаи ҷамъбастии имрӯза он нафароне, ки дар ин барнома ширкат доранд, як бор гуфта гузарем. Мана ҷанҷол ҷанг накунед, дӯстон. Мегузарем ба аз меҳмонони барнома. Ҳунармандони театри шаҳри Конибодом ба номи Тӯҳфа Фозилова, Ғайратҷон ва Фаррухҷон, як қарсак мезанем. Дар шабакаи Ютуб, Баҳодурҷон, инҳо бо ники бойбача, яъне ки бисёр саҳначаҳои ҳаҷвиро пешкаш мекунанд. Хуш омадедтон, дӯстони азиз. Мо хурсандем, ки шумо қадамранҷа намудед. Боварӣ дорам, ки ин қадамранҷакуниҳои шумо охирин нест, аввалину охирин нест. Акрам Шарипов, дӯсти азизи мо аз Конибодом, зинда бошанд, ҳофизи дӯст. Ва инҷо навозандаҳо бисёр дӯстони азизи арҷманди мо, Фарҳодҷон ва Салимҷон, хуш омадедтон, дӯстони азиз, саломат бошед. Ҳилолиддин. Ҳилолиддин, додарчаи Аловиддин аз Сомғор, зинда бошанд. Ана ҳамин тарафа нишастагӣ ҳамаи ҳамин тамошобинони азизи мо мегӯянд, ки ҳамин Саъдуллоҷон, ҳамин бовар кунед, Саъдуллоҷон набошад, барнома мо ба даккор намегӯянд. Устод Саъдуллоҷон, акои азизи мо, ғичакчи, саломат бошед, ғичакнавоз. Аз деҳаи мардумаш зиндадил Абдухалил, хуш омадед. Дандонаш чӯба сафед сиёҳ мегӯяд, дандони ин сурх, рафиқо. Шахси қоматбаландтарин, дӯстони азизу арҷманд, ки дар барномаи гузаштаи мо хеле аз ҳама фаъол буданд, Қаҳрамон Ёров. Меҳмони бисёр азизу арҷманди мо Носирҷон Раҳимов, устоди мо, хуш омадед. Аз Ҷаббор Расулов Баҳодурҷон қадамранҷа кардан, зинда бошед. Ғолибҷон Юсупов меҳмони мо ва ногуфта намонем, ки имрӯз ҷашни зодрӯз доранд. Шумои мо аз самими қалб табрик мекунем, зинда бошед. Нозимҷон аз гурӯҳи Билол, хуш омадед, дӯстам. Чун ҳар вақта Аловиддин дар ҷои худашон, зинда бошед. Олимҷон Маҳмудов, дӯсти азизи мо, зинда бошанд. Сироҷиддин Худоймерганов, хуш омадед, дӯстам, хуш омадед. Маҳкамҷон, шоири барнома, хуш омадед. Абдуллоҷон Холматов, хуш омадед, дӯстам. Музаффарҷон ва Далерҷон аз лоиҳаи стендап. Хуб, тамошобинони азизу арҷманд, мо албатта медонем, ки ҳар яки шумоёни азиз, он нафароне ки интизори ҳамин барномаи мо мешаванд, мехоҳанд, ки як лаҳзае бошад ҳам дар ҳаётшон як лаҳзаи хотирмон бошад. Имрӯз дар барномаи ҷамъбастӣ ман гуфтанӣ ҳастам, ки азизони дилдида, ин барнома гарини барнома мешавад, на? Аввалинша ман набошад сар мекунам, як муфаттиши ҷавон. Ин латифа, аз якчанд саҳифаҳо иборат, саҳифаи аввали латифа гӯем ё аския гӯем? Аския гӯем. Биёед аския мегӯем. Гӯед. Дидагиҳо мегӯяд, ки Баҳодурҷон, лаббай, Носирҷон Раҳимов ҳам барнома ба омадиянд. Надидагиҳо чӣ? Надидагиҳо мегӯяд, ки аз баъди тӯй буромда колбаса фурӯшӣ кардааст. Дидагиҳо мегӯянд, ки Саъдулло ако скрипкашона наканиста ҳамин овардиянд. Надидагиҳо чӣ, дӯстам? Барби пир шуда мондиянд, скрипкашонам дар кор нашуда. Дидагиҳо мегӯяд, ки аз худи Конибодом буромда ҳамин раҳи таъмирталаб ба нигоҳ накарда омадагӣ Фаррухҷону Ғайратҷон мегӯянд. Надидагиҳо чӣ? Мегӯянд, ки инҳо аппарати Акрамҷону башта омадагию мошин вайрон шуд. Дидагиҳо мегӯянд, ки Қаҳрамонҷон бо барномаҳо иштирок кардааст. Надидагиҳо чӣ? Иноям мазза хӯрак шудианд. Саъдулло ако, як ту шунаве. Муқимҷон, якта анекдот сар кардатиям. Сар кардӣ. Анекдоти навда. Хоб, устод, гӯш мекунем. Вайба якташ духтур биромдасу. Духтур гуфтааст, ҳа, гуфт, нервопатолог боомдеги. Гуфтааст, ки ин чайника маззаш не, чайника. Ҳа чӣ ва гуфт, ҳамин чиз аёдам биромда мондан мегирад, аёдам мебирод. Фаромӯш хотир, гуфт. Ҳа, ин чайникатон значит тӯшик гуфтааст, шумо пайшанбе равед гуфтааст. Ҳа чӣ ва шумо духтур ман се пайшанбе рафта, пайшанбе равед мискар ҳай, вай мискар ҳамин чайникатон дуруст мекунад. Ҳа шумо духтур, шумо се омдам ман, гуфт, шумо инҷа духтур не, шумо диагностика омдеги инҷа гуфтааст. Ҳамин ҳар яки мо донишгоҳ хондагӣ муфаттиши нав ҷавон акун вай ба омда шӯъбаи корҳои дохилӣ ба омдагӣ муфаттишу амуҷана ҳамун начальникам гуфтиям, ки сардорам Ҷабборов, шумо нав, бачи нав, таҷриба ҳамин вай пайдо мешавад. Ҳамба имрӯз якта дуз овардагӣ мо вай маҳаллаи дуздагӣ. Ҳамба шумо даромада ҳамун худаш ман вай ҳамин дузидам гуфта чистосердечный ку ислом вай гӯемгар русиш ба гӯемгар чистосерд. Чо кардам дакор ки? Даромада як роҳаша ёбид. Як камкак метарсонед, камкак механдонед, ҳамин хел ёб гиред. Хулоси гап, пагоҳ мешавад соати 9 ба ин бача тайёр шуда ҷавон омадааст. Ҳолаги вай ҳамун кабинети вай даромадааст, як одам шудааст, ҳамунҷо гӯш кунед. Мо ҳама сурату видео ҳама ша вақти дуздӣ каросагитон ба. Дурӯға ба гузошти? Одамо ҳама шоҳидиам нависа додагӣ. Так что бинед укоҷон. Негӯед агар мо шумо мегирим баробир ҳамун вайтона гуфтагитона гаптона. Як балокар азоб буда, баъди 4 соат пеши ҳамун начальник омада ҳама шуд на сардор, мана худаш иқрор шуд, нависта дод. Гуфт, ия, Ҷабборов, шумо ба ман нагуфтам, конвой ва ҷиноятчӣ кати пага мебиёд. Ман ҳамун кабинетама лампочкаша нав кун гуфта, электрика фисондагӣ будам. Озмуни аспдавонӣ шудосу, пеш аз озмун сар шудан ҳамун диспетчер мегӯяд, назоратчӣ, ҳар якта ҳамун аспхона даромада вай кардост, назорат кардост. Баъди 20 дақиқа сар мешавад, тайёр шудитон. Якташ даромад, гуфт, бина дигар дору додааст аспаш ба. Сони гуфтааст, ки мо шумои аббозӣ мебурем, шумо дору додед, мумкин е допинг додед, шумо аспатон гуфтааст. Ин допинг не гуфтааст, ин қанд, мана гуфт, худаш хӯрдааст қанд. Диспетчер бидост, мана хӯрид, бина ин допинг қандча. Вай ҳам хӯрдааст. Сони ҳам майлаш ту беҳтар шавад, тайёр беҳтар, ҳам ту буро дигар гӯши аспаш гуфтааст, гӯш кун гуфтааст. Баъди ин қанча гуфтааст, ягон кас ту наздика ту абгон карда наметавонад, ҳеҷ ҷо нигоҳ накард, рост завидан мегирифт гуфтааст. Ба ногоҳ ягон кас абгон мекард, ки хавотир мешавад, ин ё ман ё ҳам диспетчер. Баъд допинг заде ку. Раиси корхона котибе ҷиғзааст. Гулнорахон ябо дарояд гуфтааст. Гулнорахон дарояд, гӯш кунед. Ҳамин шумо ҳамин корхонанда анча боз кор кардед. Ман бо мефаҳмидагию кори ман бо ин корро мебурдагӣ ба ногу ман набошам, ягон кас сай мегӯяд. Ҳа, як кас аян ҷеғ занам мегӯяд, аккор пеш кунед гуфтааст. Муқимҷон ако, ҳамун раиси корхона гуфтиду, ва раиси корхона ҳамин хел фарбе бас, ганда сахт фарбе басе. Ҳамин хел фарбе бас ки гаданаш нест. Ҳамин дута гӯшаш китфаш бириста меистаду. Обед кунию рафти, якта охранаша гуфта обед кунию рафтааст. Ҳа, раис гадан нест. Сони столове якта ресторан шиштам туштасу. Официант давида омадааст, зе биёрам, гуфт, а ташбоқа шӯрбока биёр гуфтааст. А сангпӯш шӯрбока биёр гуфтааст. Сон рафтагӣ ним соат мепояд, нестааст шӯрбо. Сон охранаш гуфтааст, ки давра ябо рафта бенчи шӯрбо мо кунед ташбоқа. Сон равадагар охранаш столове. Ташбоқаи қибда истодааст. Ҳам ту тақ-тақ мекунад, калаша бирора, аку мебурам гӯдагар, мегирезад. Аку ним соат ҳам хекиштааст, инҷа биё гуфтааст. Охранаш ҳам ташбоқа гирифтааст, инҷа биё. Кунаша чимдӣ кунад, калаша бирора бур гуфтааст, ҳам шатти бурдааст. Ако гуфтааст, ин акҷоёт гуфтид, гӯяд, ман 10 сол боз гуфтааст, раисам ҳам хе галстуш мебандам гуфтааст. Нозимҷон ако, Нозимҷон ако, сангпӯш гуфтид. Сангпӯш гуфтӣ, ташбоқа гуфтӣ ту. Якта сангпӯш каллаша бурода истад, каллаша ори газдасти. Сангпӯша каллаша ори газад, варам мекунад ку. Эси усу нигоҳ карда, о, бо кӯча мондам ми. Ами якта анекдоти Конибодомиҳо шунавӣ. Вай, ҳамун муфаттиш гуфтид ку, манам сангпӯшпоим пиштанда мондам. Я муфаттиш, як чи ку қабидагӣ, як мардак пурсидиян ки о ин занатон ғарқ шудааст. А чӯ наҷот надодед? Одам мардак ҳама хел мешавад мегӯяд. Авай додгусоз, додгусоз, манам вай кериям ки ҳамун ҳар рӯза додгӯиш гуфта, гап назиям гуфта. Ами ҳар дутон аку ой куто ки тракторчи де, тракторист. Гандум гундоштостону ҳар дошон аку. Як ҷо шите газета партофта болошпа нону чеснока монда хӯрда шите нигоҳ кунам ки газета биятта чи навистик де, якташ хонда сиқ кира хонад ки ҳамин занҳо тамоми умрашон гӯшвор меовезану гӯшашон намеёзад. Ҳамин хел хонда усто Ғайратако ҳамин хел будааст, намеёздааст, гӯяд подшипник а ҳамон гӯши занако сохтан дар кор. Абдулло ако якта шунавем Ачкалов. Хонашо мардак баъди кор биёдагар ҳамсоя девонда ако себанчи писаша дор шуд гузашт. Ҳамин амҷума гирифта давида родома рафта. Занак чизе шуд, гӯяд писача киво мондо, гӯяд шумо намешиносид ва ё гуфта. Муқимҷон. Лаббай ко. Вай ба зоопарк ба зани шавҳар рафтияну. Шавҳараш ҷур гуфтааст, ман инҷо харита нависта мондагӣ, ҳамин куҷо стрелка нишондагӣ, ҳамин хеле чағзда биёем. Гуфтасу рафтан гирифтааст. Зана гапи мардак ки намегардад ку баъзе. Ҳамин фалончи тезтар биед инҷа ва тезтар биед, занатон ғарқ шудааст. Ҳа куҷо ғарқ шудааст? Е дуни крокодило ғалтид, гӯяд, ҳа крокодилтона эҳтиёт кунед тамом гуфтааст. Амин, амин якташ гуфтааст ки ман ойлика гирам, сразу боғ ба мерам. Чӯ боғ ба меред? Гӯяд, задам ба мегӯяд, не, карусел ба шитам ба. Чӯ ин хел мекунед ки? Гӯяд, Саидмурод Давлатов гуфтаи ку пулат бояд чағзда истад. Якта чағзда истад гуфти ту, якта алкаш арақа зич када зада вентилятор, чағзда вентилятор ба нигоҳ када шута. Гуфтааст, вақта гузаштанаша бена гуфтааст. Якта бача вай ба рафтсу медкомиссия ани ҳарбӣ гузаштааст. Хубам чишмаша кӯрива андохтааст. Ин чизе гӯяд, намедонам, ин чизе гӯяд, ин карлаша наздик доска, ин чизе гӯяд. Ако дидосагим не, ҳичи дидосагим не. Ман чишмам чишмаша олус ки хубам боз дорондасу. Биё гуфтааст. Нигоҳ дин, да бура ҳарбӣ намери гӯяд. Ҳамихе хурсанд бача. Ҳамун рӯз зиёфат хӯрдагӣ шабонагиш кинотеатр ба рафтааст. Кинотеатр ба рафта кино тамошо киштасу. Акун баъди кино чироғ дар мегирад ку. Ҳам ту чироғи кинотеатр дар гирад бинад ҳамун комиссияи духтур иштааст. Даро ин бача ҳам айкун ин автобус хирим автовокзал омад ми ако. Якташ пурсисоз Аброрако гӯяд, лаббай гӯяд, шумо фақат дискотека ба дискотека мегардид, ин зиндагӣ че мешавад? Гӯяд, ҷудо нағз мешавад, де бачам. Чӣ хел нағз мешавад ки? Гӯяд, ҳамун духтарои рақс ки роза ки ба 50 тиқонда 2 соат мегирам фтиям. Ако Носирако якта шунавим наваша. Наваша, марамат. Дарбози ду. Де вай дуиша гуфтам ку. Марамат ако. Якта акон бозор ба молашона будиям, молашона. Молашона будиям, мол бениҳоят аку хароби ҳалоки бай. Сони вай далол онда як одами қизиқ будиян. Ой мола ин бозор ба чӣ оди? Фурӯш ба одам гӯяд, ин музей ба бар будиян. Музей гуфтану як бача як скелети кали одаме гирифтасу музей бибурдааст. Ҳамин харид он ин кали Искандари Мақдунӣ гуфтааст. Искандари Македонӣ гуфт, не охи гуфт, ҳаққонӣ гуфт, харидаст муна. Баъд аз як моҳ пулаш адо шуд, бо якти кали ёфта бурда. Ако ҳамин кали харид, ин кали Искандари Македонӣ гуфт, о ту як моҳ пеш омадӣ ки бидем анҷо мол дим гуфт, ин Искандари Македонӣ ҷаволиш гуфт. Як рӯз якташ корба дар омланба рафта, ку резюме пур караст, ку ҳамун нафаре ки корба қабул мекунад, пурсоз ки инҷа шумо навистед ки шумо ҳамаи ҷину аҷинаҳои ҳамаша нест мекунед, навистагӣ. Вай гуфтааст, ҳа гуфтааст. Корба қабул мекардаги кун бовар намекард, гуфтааст ки хеле чизо нест ку худаш. Ман профессионал де гуфтааст. Як кампир, кампир 92 даю, дандонашон якта инҷо мондагӣ инҷана. Дасташон милтиқ таксия доштиям. Таксистам ҳам то оча шунид, гуфт ба зӯр штед қафо бу. Бурафсиян де таксист. Оча чиса пурсам, амин милтиқ гирифт гашти тинҷи мегӯяд. Ани ми кӯчаонда ям кас чаққа нашавад гуфтосиям де ман ба. Киям чаққа мешавад? Гуфт чарақ чарақ ту де. Дута бача хубам задияну чишмошон суб сурх шудаги, яку мошин будааст, ҳайкада бурафтан дар кор будааст. Гуфтааст ки гӯш кун, ҳардумоям чишмамо суб сурх. Ҳозир гаи дорад, чизе мегӯем, маслиҳат када гирем. Гуфт гаи дорад, ҳамеша хорафтаги мо немегӯем гуфтааст. Маслиҳата буд када бурафта иса гаи доштааст. Гаи дошта он то омда чишмош суб сурх кард душам. Ту нигоҳ када ваҳо маслиҳат када гирифтаги. Нигоҳ када ие ҳамеша хор нарафто мегӯд, не мо задагӣ гуфт. Баҳодирҷон, ҳамин дута ошно саҳар шудааст. Ҳамин мобилшон қил намегузарад. Ҳамин хел ошнои зӯр наздик гуфтааст ки Маҳкамбой гуфт, лабай Баҳодирҷон гуфт, агар ман ту хафа гуфтааст. Э чӣ гуфт, агар ани ман русаки кор кардиде гуфтааст. Э чӣ хеле ҳад мо якҷо калон шудем, якҷо хондем, баробар занг гирифтем, мана қатӣ гаштем, чӣ ман рус мекунам гуфт, не ман имрӯз шунда диққат шудам гуфт, агар чо кардиам гуфт, зана дута кардӣ гуфтааст. Не охи, доказат кун гуфт, агар ман доказат мекунам гуфтааст. Доказат кун гуфт, агар занат гуфт, кадом иш гуфтааст. Гуфти ҳаме акомба Муқимҷон ако дидагиҳо Муқимҷон шона овардааст мегӯяд. Надидагиҳо чӣ? Надидагиҳо и ва Қаҳрамонҷон маст шавад ҳафтсом мекунад. Меҳмона гӯш кунед, меҳмона. Гуфти ҳаме акомба дута зарак ако ҳамун тарабхонанда шитияну ва дугонашро гуфтааст ки дугона мен узука дига даст бакарем мегӯяд. Ман худаш дига одам барасидам. Ҳамдиёрони азиз, ширкати Азизӣ ҳамаи шумоёнро бо соли нави омада истода табрик менамояд. Мо ба шумо барои боварӣ ва интихоби маҳсулоти ширкати мо самимона миннатдории худро баён менамоем. Ва дар соли нав пеш аз ҳама ба шумо тамоми хушиҳои зиндагӣ, хушбахтии оилавӣ, саломатии бардавом ва қуввати нотакрор, барори кор ва некуаҳволии молиявӣ, комёбӣ ва файзу барака, шодмонӣ ва лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаро таманно дорем. Бигзор ҳамаи наздиконатон ҳамеша саломату хонаобод бошанд. Мо ширкати Азизӣ ба шумо ваъда медиҳем ки чун ҳамеша сифати маҳсулоти худро боз ҳам беҳтар мекунем, то ки шумо аз маззаи нотакрори маҳсулоти гӯштии мо ҳаловат баред. Саломат бошед, обод бошед, хушбахт бошед. Соли нав муборак, дӯстони азиз. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯча ва гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошад. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад, ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экопен лозим. Экопен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экопен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экопен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экопен – интихоб барои тамоми ҳаёт. В любой ситуации и на любой планете семечки от Мартина всегда с тобой. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте. Ҷӯра ҳадуш гапаш гирехтасу, ҳадуш ҷанг мекардаги, гуфтааст ки мо судья дар кор гуфтааст. Судья дар кор гуфта истадага, ҳоли Муқимҷон гуфтаги одами бо одам ҳайку, ҳамин сояшам шумо мегуфтаги, гузашта истодагӣ будааст, ҳамона ҷиғизда гуфтааст ки вақте одам дар кор буд, ки одам случайно ҳамҷо омда мондагӣ, гуфтаги ки ако инҷа бит мо свидетель шавид, гуфт се зану шавҳар шидостам бегуфт. Ҳамун дута ошно гуфтиду сали миёшон режида девона шудану девонахона фуромдиан ҳадошону. Хубам як дума ҳадуш план киштааст ки анҷа мегурезиму гуфтааст пушти девонахонанда як дарахти баланд ай гурехта ҳамун дарахтма мебуроем гуфтиян гирехта. Хубам план киштану хулас планошон кор кардааст ҳамун дарахт бубуромдиан ҳадошон. Хулас ва ондаги участковый фуро ҳаду гуфт намефурод. Ҳадуш нӯги дарахтанда. Участковый тапонча гуфта мепаронам фуро набошад гуфт намефуроем. Ҳамаи овардаги солдато то автоматҳое доштиям фуро гуфт якташ давида фуромдааст. Ин гуфта давай дуюмашам фуро набошад меандози эси гуфт. Ва ошноша жезанча ягон гав зана гуфт ошнош омда фуро гуфт не не гуфт дастша унткада лелакаш кади. Мепаронам набошад гуфт давида фуромдааст. Ҳама гуфтанд ки пистолетҳои ҳаққонӣ автоматҳоно фуромдию чун ин лелакша унткана давида фуромди гуфт ин девона ин ба боварӣ нест мумкин андохтанаш мумкин буд. Аммо гуфти шумо дута девона шаб нақша кардиянд гурехтан ба якташ якти шустритар будааст гуфтааст ки мебуроем ҳамихел мерем оҳиста адевол мегузариму ҳамихел мерем шаҳр унҷо аллакай мо намеёбам гуфтиянд. Бегони гуфтааст ки ту разведка бара гуфтааст як рав. Инаш омдасу гашта гурехта намешавта. Чӣ ба гуфт девол нест гуфта. Ҳамин якта гап ҳозир. Ҳамин деҳаи одамонаш бисёр зиндадил рӯмон. Мана дӯсти азизиман дӯсти. Шумо чӣ хел ки ду кас шифтон яктатон ҷим миштон ме? Якта зарак писарча шӯх буда су писарчаш гуфтааст ки бачаам мана ҳамин рӯзи душанбе ҳаёти наво сар мекунем гуфтааст. Ҳаёти наво сар мекунем. Ман вазними мепатом гуфтааст хароб мешавам. Мана дадо сигареткашӣ мепатом. Ту се профту метавонӣ гуфт. Хоҳитон ман мактаб мепатом. Вале оё девона гуфтану як девона ҳам больница гирехтосу. Лабира о як одам балони мошинаша запаскаи шинонам гуфт гайка набудааст. Ошно гайка тайми гуфт дигар ман кай медонам ман больница гирехтосиам гайка куҷо мананда гуфтааст. Сони бу и сабо гуфтааст балон сета гайка месад мегуфтааст. Месад гуфт ҳа мошина сетша кушои зан гуфтааст. Ҳамали ту засу оста рафта ошно ту чӣ хел меои ронди гуфт. Ман девона ку ахмақ не ку ту боем гуфтааст. Якта пеши девонахона мотоцикл ки якта одам омдасу пеш девонахона истода ҷинг ҷинг када сигнал додасу бо дальше ҳай кадасти як дутта ҳамо ҷинниҳо апушташ ғизондааст ва тезтар ҳай куда тезтар меғизондасти бо тезтар ҳай куда тезтар ахира инҳо чизе мепурсидаги ба ман дошта шумо чизе мана ғизондостон гуфт бо якта сигнал тидако гуфт. Як чиз бо як чиз ҳасте ҳаму менависанд ку бисёри кас муқимҷонако. Абу чува Абдухалила дандонаш сабсафед гуфтиянде ма ҳамун ба як вай мекадаги. Дидагиҳо Абдухалила дандонаш сабсафед гуфта ой мекунад. Надидагиҳо чӣ? Афти сиёҳу сафед менамод. Я мардак баъди кор монда шуда омдаги калити худаш кити дара кушода даромда он ту нигоҳ кунад ки занаш ҳолаги шонае гуфта мӯяи шона кириштааст. Холодильника кушода ҳички нест, кухния бинад ҳички нест, таги дивана бинад ҳички нест. Омадааст якин китфи занаш бан тука дасташ омада. А Гулнор пиршсоси ман гуфтааст. Ҳамин вайба як рӯз бабаяга свидание мерафтаги шудасу кашекти аҷуз кампи. Баъд гуфтааст як фасон шавем гуфтааст имрӯз. Пеши оина рафтасу сета мӯш будааст. Се дона гуфтааст мебофем гуфтааст ина. Имиҷа нав мекунем. Ако бофта истад якташ канда шудааст. Дутта мондааст. Ку чӣ кор мекунем? Хай ин тарафа шона мекунем гуфт бо якташ ғалтидааст. Ҳам мӯи сабдуди ки мерафтиам де бо гуфтааст. Ва бабаега гуфтану муаллима синфба талабаҳо ва савол додааст. Ҳамин ҷаҳон ба якум космонавт аз занҳо ким гуфт? Ман гӯм ҳа ким гуфт бабаега гуфтааст. Як оила ва ором як оила ва як писарча вақте дарс тайёр карда яке абора нохост ҳамон ранги ручкаи хӯрда мондастем. Сони вай модарашам дар скори телефон карда духтур алло алло духтурҷон вай писарчам дар вақти дарс тайёр кунӣ ҳамон ранги ручкаи хӯрда монд биёед тез чикор кунем гуфтааст. Вай духтурам гуфтааст ки то мо рафтана гуфтааст қалам худ нависистон гуфтааст. Ҳамин латифия минота ҷӯяр кунӣ ман набошад ин мо ку ошно ку ядигиро дастгирӣ кунам дакр ку. Ҳамин занакҳое агар нигоҳ кунед агар Кадомша набинед, я эркагира шӯшпа, чизе мепӯштагим нест. Мана бинед, чизе мепӯштагим нест. Мегӯяд ку? Яташ ҳамин хона биёд, гӯяд, дада, чизе мепӯштагим нест. Гӯяд, мардакам накаш буд, де гуфтааст. Ваш телефон када гуфтааст ки шӯту пага баста день рождения шу. День рождения хиёлаш се кунем, гӯяд. Хиёли шуем день рождения шу сапожки итальянский размераш 38 куниму, лекин вай гуфтаму шарм медорам гуфтааст. Нозимҷон, ягонта қоил кунед. Ҳозир вай мода шудаги ку Тоҷикистон ба мошини BMW мехарад ку ҳама номаш F10 ми? Михела F10. Ҳамин бачаҳо ҳамин кредит биан гирифта ҳозир BMW хиридос. Ҳамин хел савлат ки айка мебарад вай баканда бензин нест ва катагирӣ бентон. Хулас якта бача ҳамин кредит предит ҳама чиза фурӯхта BMW гирифтия. Аку ҳайка бурафтос шикам гушна пул нест аку ресторан ба. Секин пирашки Ленин барафтааст. Катагирӣ ка ман ҳамту ки фуромда BMW чашми нигоҳ карда тута пирашки тид тута аку ҳамту мегирам гуфт якта дӯст шишта газа зека гирон гирехтааст пирашки чапас патофта дод бедод мошинама дузам гуфт якта Жигули киди милиция омадааст. Шин шин гуфтааст шинат зе кунед. Аку пагоне раис ҳайём ба BMW обу Жигули. Сони соҳиби BMW Жигули пеш аст манам хеле киштааст. Сон Жигули акун BMW ҳами абгон ба буромдааст. Абгон ба бурод соҳиби BMW дӯст гуфтааст. Ҳам гуфт шар намедорим мошинама шарманда наку ҳами Жигули абгонга доштия. Өрсонда алаф даври ҳайку дости калон ки алаф медаврад. Сенакосан. Яхе чақ дошти тез ку. Дута занак алафа имрӯз давридину бегонида дости кифту монд бурафта ислам. Якта мотоциклист вай Нозимҷон гуфт гузашта бурафтааст. Калаш нест. Якта свеча сӯхтаги баъд. Калаш нест, детанашанда. Сони инаш гуфтааст ки асёх кино съёмка осям. Бибин вай всадник без головы асёх гуфт. Не дугона вай доста ин дастад гирифта. Дӯстон, як саҳифа дорем Гап Ньюс. Музаффарҷон ва Далерҷон ки имрӯз бисёр иштирокчиҳои фаъоли мо ҳастанд, марамат. Мегузарем хабарҳои Гап Ньюс. Ҳамин муҳимако медонед ми бачае ки ҳуштак кишта наметонад ку ҳамон хонаҳои ошноша ҳамааш оинаши зада шикастааст. Раҳмат. Олимон кашф кардиянд ки электромобили кӯҳна будагиша фаҳмидан хоҳитон, мошини электромобила кӯҳнаша буда фаҳмидан хоҳитон, агар капотша кушоитону аккумулятор изи дандон бошад, вай кӯҳна. Агар рӯл изи дандон бошад, мошин задагӣ. Хуҷандба безалкогольный бар кушода шудааст. Дар охири рӯзи корӣ сахт ҷангу ҷанҷол шудааст. Ягон ки пули шота гадама нагирифт. Дирӯз маршруткава пассажирҳо бӯи газ фаҳмидиҳанд. Лекин гази ким будагиша ягон ким гадама нагирифт. Дирӯз якта бача шаштики 3 сомона мехӯрам гуфта 60 сомона дору хӯрдааст. Бачае ки мактаба бо баҳои 2 мехонд, мактаба бо думбаи сурх тамом кардааст. Ба наздикӣ писари Криштиану Роналдо 7-ум синф ба синфи 8 гузаштан 25 миллион доллар гирифтааст. Духтарои Таиланд секретошона кисташонба гирон мегаштианд. Дирӯз якта духтари беақл дандони ақлиша 500 сомон ба кандондааст. Якта ҳофиз якта сурудаша фонограмма хонад, ҳама хубам задааст. Мешудааст ку? 2,5 соат изи калия мегарам ки дишти. Дирӯз якта мӯйсафед тӯйбарона якта задни салта мекунам гуфта тӯи як сола ғеҷондааст. Бисёриҳо тамошобинои мо мегӯянд ки маҳками Баҳриддин барои чи латифа намегӯянд гуфта. Ман гуфтани ҳастам ки соли дароз ин нафар шеър эҷод карданд. Ҳамин барнома ба сурудое ки рафт, ҳамин шеър маҳсули дасти ҳамин кас, илҳоми ҳамин кас. Лекин имрӯз барои мову шумо раҳм карда ин кас чистон тайёр кардаги, чистон. Бисёр мехостам, ки ин кас чистонашона гап зананд дар бораи ҳамин иштирокчиёна. Ин кас ҳар хел сифат кардагӣ, охираш ба ин ки будагиша мо бояд ки ёбем. Касе ки меёбад, соҳиби тӯҳфа мешавад аз маҳками Баридин, яъне ки маоши декабрангиши метиҳад. Беҳтараш бо як шеъри дигар. Бо як шеъри дигар. Тӯҳфа. Тӯҳфа. Ана гам мезадасин. Марҳамат. Ду ҳофизи хушилҳон меоянд аҳён аҳён, барнома рангин шавад аз лутфи латифашон. Яке ояд аз Рӯмон, дигар аз микрорайон. Ҳарду ҳам лексуссавор, ҳамнасабанд ҳардушон. Инҳо кистанд, эй дӯстон? Холиҷону Нозимҷон. Аз киягӯ ин нафар меояд аз Пролетар, бо шӯхиву латифа мекунад бадар бадар, лекин дар тӯйҳо бинӣ кори ӯ ватар ватар. Асло намекунад ӯ беҳуда патар патар. Хеле гапдон асту зур, номи ӯ аст Дигараш чун як себи дукафон, ки хурд асту ки калон, аз ҳам намегарданд дур, мисли симу микрофон. Ду сутуни барнома як размер пӯшанд ҷома, кори шудагӣ гӯянд бо дурӯғу ҳангома. Кӯтоҳ карда гӯем ҳол, инҳо алову. Анаку асосиш мо омадем. Ӯ мотори барнома, рангу бори барнома, доимо рул дар дасташ чун диктори барнома. Дар латифа бошад бой, ӯ ҳам ба худ дорад ҷой, чун устод Убайдулло ҳам обиду ҳоҷибой. Зебонда шинад дар байн, мисли кузови комбайн. Варақҳоро кунад тит, дар чашмонаш монда айн. Акнун гӯед, азизон, номи ин шахс? Дар ҳар барнома ҳозир, гӯянд ҳаҷви муосир, бо якдигар мезебанд мисли калбасаву сир, мисли ҳасибу панир гӯйман меша тоҷикиш ба. Дар як ҷо менишинанд ҳалқа зада чу занҷир, дур шудан намехоҳанд чун мӯсафед аз кампир. Зеби барномаи гап бачаҳои Ташаккури зиёд. Мо бо идома медиҳем ин чистонгӯия. Албатта мо идома хоҳем дод. Ана акнун мегузарем, дӯстони азиз, меҳмон аз Конибодом Фаррухҷон. Овозатон нашунидӣ содем, дӯстон? Якта имзод фитяме? Яктани 10 та фитам. Инҷа қоидаш ҳам хеле даст. Дута дугона будиам. Ҳардушон якта селфи кунем, ки телефона гирифтену. Ана кара селфи карину, дугона гуфтааст ки фу, э худо, вай афта биен гуфт дигар. Ин ҳичи не, ани мана биен гуфт, ҳама ани ту дида гуфта диам де. Ҳам солҳои 99 ё 2000 буд, мо Маҳкамҷон ки ҳамкурс, якум курс будем. Ҳамон вақт вақти пахта ба факултети санъат пахтачинӣ намерафт шабхора бою, агар бригада ташкил карда консерт мемонди ҳама ҳамон казармаҳо ба. Моҳи ноябр буд, фикрам хеле боронча, ҳаво хунук. Ҳама пеш театр сар ки ҷамъ кардагӣ, автобуси ҳам советский буд ку, зард. Ҳам аппаратура бор кардостем. Роҳбари мо устод Аҳмадҷон акои доирачӣ. Усмонов. Усмонов. Ҳамин вай дилашон зиқ, автобус то рафтан 5 бор вайрон мешуд раҳбар. Гуфтанд ки ҳаминҷа ҳаминҷо рафта ҳавои хунук зарур ми? Ҳаминҷа хонду бахшим намешад. Корҳои шудагӣ гуфтидум. Соли 2003-4 буду гурӯҳи Билол будиму. Аку аштба тӯй Зимистон буду рӯз мешад ку, бисёри вақт ашбаю шайдонанда тӯй шудасу ку рафтим гурӯҳи билон худамо се та ҳофиз музикан қариб 12 кас будим де. Як автобуса мерафтим. Равим агар миёни ҳавлива кадба ҷо кардагӣ де, кадба. Кад майда, анаминҷо шумо ҷо кардем. Мо меғунҷим инҷо гуфтим. Сони хуллас клавишник ҳамунҷанда, аппаратчи ҳамунҷанда, доирачи, гитарист ҳама бо клавиш, бо се кас пешанда де. Кадба буромдим. Сон тӯй сарзу ҳама гумбарақас. Сон клавишники мо гуфтанд ки бачаҳо ҳалос ҳалос накарда хонтон. Сали кад ғичир ғичир кардааст. А гап не. Ава ҷи мисол мехонем. А сурудо гумба гумба ша бо мебарад ки ман хеле хеле чӣ мехонӣ? Як мали айс намебарад суруди боди сабон дискотехна омма тӯпалан. Як мали ҳангарадун гуршуд. Ҳамин почаку мочаку дод бедод мини диска куш абое ки. Устод, устод, устод. Хуб, бай Нозимҷон тӯе гуфтиду тарафи Сирдайрова тӯй барафтим. Толиб Бобоев раҳмати шоиромаи гуноҳ рафтагӣ будем. Тӯйхо омда онда ҳам туфли ҳамда секин бачаҳо мегирад, ми ҳамон давронда ку ҳамихе буд ку боли хат ба. Май даст аз ҳам вай! Не, аз Зафаробод ба Зафаробод. Вай, халқи Зафаробод. Туфлима дуздитон, шеърама дузда наметонтон. Ки шудаги корҳо хуш шавам. Як чанд солҳо пеш сафари ҳунари мо Ҳиндустон мо шуду. Қариб як моҳ гаштим ҳамонҷо. Қариб ки ҳам аксарият вилояташон рафта консерт мондим. Бо ҳамроҳи мо мана Шавкатҷон Нурматов доиранавози машҳур дӯсти азиз мо ҳамроҳ як номера мо буд, ман уд менавохтам. Як ҷо ҳамин рафтим ки хело ҳамин хушпазирофтан ҳамин гулҳоя ҳиндустониҳо мекунанд ку ҳамин хеле ҷудоям акун хушрӯ зӯр. Як мали навозиш якун сар шуд, сараш ба ман камакак фантазия менавозам, камакак таранадан баъд доира қӯш мешудам. Як бенам даруни одамҳои аслиҳадор одам истодааст, ку ҳушам ҳамон бир рафт. Ҳамон рафту дигар чизе навохта бурафтиям. Дигар чизе навохтиям ва Шавкатҷон навохтост. Эй гуфт ман ба. Ҳан гуфт дигар чизе навохтост гуфт. Ту бена ҳаққон дигар чиз. Ҳеч навохтан гир гӯям агар феълаш омдост декун. Феълаш омдост, хай навохти навохта шудим. Одамо шундост ки маъқул шуд ҳамон музика мо маъқул шуд. А ҳар боранги менавохтаги мо ин маъқул шуд. А қарсак зад ди. Он ту ани гуфт айниси ҳамин навоз. Вале Нозимҷон тӯя гуфтану ҳамин ноҳияи дурдаст ба тӯя рафтем як чандин сол пеш. Акун рафтим саҳна тайёр кардагӣ, ҳама аппаратуру музикантҳо ҳама настрой кардем, хона даровардем, чумои хона ҷо кардагӣ гуфтам. Даромдим акун дастурхона кардагию каллаю почакою ҳасибои хонагӣ кардагӣ акун. Ман як навозандамо клавишникамо гуфтам ки белам хӯрдоз ако ҳамна нахӯред гуфтам, тӯй сар шудоз нефтам. Чото подозрительный гӯям, не чи не вай сатта занам наз мешавад гуфтам. Бениде ва сатта ёрдам наметиҳад гӯям, кортон набошад Олимҷон гуфтам, ҳа майлаш. Ку а берин келин келин буройтон сана майла ҳама буромдим. Келин даромдоз ёр ёр гӯям клавишник нест. Ҳамон шудаги корҳо гуфтиду як чиз ёд ба омад. Қазоқистон ба Чимкент ба рафтим, рӯзҳои Хуҷанд шуд. Ҳали зиёфат додосиё мо меҳмонҳо акун зиёфат ҳамаш гӯштин, таомҳошон, авқотҳошон ҳамаш гӯшт. Як ҳафт намуд, ҳашт намуд фақат гӯшт. Соди гуфтанд ки меҳмонҳое таъриф кунтон дар бораи гӯштҳошон ҷудо бамаза будааст, гапҳои нағзаинтон таъриф кунтон гуфта. Ҳамашон якдаҳан якдаҳан сухан гуфта омдост. Беҳтарин қазишон беҳтарин будааст, ин қази аспашон беҳтарин будааст, ин бешбармақшон беҳтарин будааст гуфта. Ҳама гавздонда последний шити ҳама охир ба. Яъне ман ба омда чизе гуфтам ва гаран ку манам. Баъдам гуфтам ки ино ҷудоям меҳмондӯст халқ будиян. Гӯштхӯрӣ ва ҷаҳон ба дуюм ҷо меистодиян. Баъди гург гум ҳама шаҳр. Якта ҳофиз шидаги кор. Якта ҳофиз ғончи ба тӯй гифтиян, Муқимҷон ака. Ғончи ба тӯй гифтияну сони вай соҳиби тӯй гуфтааст ки ҳамин ҳама навозандаҳо, ҳама худатона, ҳама шиму костюм ҳамин вай ки бидон, хушинӯ шида бидон гуфтааст. Майлаш ки занашон гуфтиян ки тайёр кардамон шиму костюми фалонама. Ман саҳар ба вақт мебуровам. Ҳамаро тайёр кардам, сар хиса гуҷон шифинераха гифта бурафтиян ҳама вай тайёр. Акун тӯй саршаш такор кини анҷомо пӯшин гуфта ҳам ту футлера ҳам ту кушон изору кути атлас эли шуд аз холашон. Ани доирачи пӯшди яъне. Ҳамурас тӯйи зӯр гузаштагӣ. Аку ман майдаю ҳамун сурудхонаю шавқамай. Ҳар тӯй нишад бачаҳои калон мана меқапану ашвелхон мегӯяд. Ҳа, мехонам. Сони як рӯз як тӯй шудоз гӯяду санъаткор ба фикрам худораҳмати устод Мамаҷон Муҳиддинов буданд. Абдулло хон хон гуфта ҳамаш бачаҳо қапид манаю якта даҳсӯми сурхи ҳамун даври шӯравӣ нишон дода. Оҳ, гуфтам даҳа худо хоҳад кор мекунем. Ҳам ту кадам инҷо зад саҳна бурондам ҳамин ашӯлаи хондосиам саҳна тӯпаланг зӯр суруда хонда шудаму вақт чоқ акун даҳа кор кунам гуфтам. Берим рондум ту гирам барги ток. Шумова мотиватсия додагиде ҳамон вақтанда. Тӯй гуфтиду нав ҳофиз шудам. Нав ҳофиз шудам ку кам-кам суруд хондосиам. Аммо вақта ресили Ленинобод ҷудаям ҷои аку қимат ном дора. Гитара киде ҳамин боло истода суруда хондосиам. Як маҳали бенам устод Анвар Қосимов омдосиам. Ҳамон тӯянда будиам. Омдосиам пешама омдосиам тӯрим ба истода кистава дастон унут каданди. Кунам ман гуфтам, о, ҳозир як маймунанде гӯм микрофони эвае гифта номаш диве, рӯмолчае гифта. Шудаги воқеа Конибодомба як одам тӯй карда гӯ, вай одам одами ҳар хел одам, одами сахтай, одами мисол, вай мумсика, хеку. Сони, ако якта усветличи ҳам тӯй ба заказ кардагию маъракава. Усветличи медонад ки ако анҷо гирифтан қин не, пул гирифтан қин. Баъд маърака одам мешавад, маърака ҳамаш мегузарад, миннатдорӣ баён мекунад. Ҳамаш закон, раҳмат шумо хизматҳои муҳим муэл кардаги, миннатдория хеле мекунаду якта пачка пулам ту мегираду кисаш метухонда. Ин ҳамин хизматҳои кардагитон ба шумо муэл омдаги, раҳмат, раҳмат. Вай ку ту меқапад ки вай пачка де, пачка де. Хурсанд мешаду хонаш рафтам ту гирифта бинад ки як пачка як дирама. Вай якта тӯйба инам кори шудаги, якта кори шудаги. Аку намегӯям куҷо шуда, якта ноҳияи дурдаст бишуду тӯй. Тӯй гузарондосиму. Тӯй гузарондосиму. Яка аку саҳнаро мебурод, гадану унту меқапад. Мегӯяд, ҳа, гап нест, ако. Бо унту манахи мехке мебурам, бо унту унтукада. Бо унту қибда сони ахира аэси мебиёд, аэси мебиёд. Сони ахира сахи ако гуфтам, безор монит кор кунам. Илтимос, бо аэси сони чангса ҷезиму. Ҳамина гирифтом ман набошад намехонам озигум. Чанг сате сате се чор кас қибда ва одама буроваданд. Хай тӯйо тамом шуд, баъди тӯй иштим кани Рашод ба ким мебиён? Хи гӯем. Оз оз дадои домод, дадои домод, беним дадои домод. Ҳамоно будиам, хи ондоси. Ма доира чӣ мегуфтам, ту худат пула гир, ман рафтам. Ман ту будам, сразу гарданам доштам. Ози баъди ҳамон фақат гарданам. Устод, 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 устод. Е, акаи тӯйдор, давлат ба сарат. Гуфтам, вай доира чим ба? Номи соҳиби тӯй це бас гӯм. Россиянда бас гуфт. Тӯй гузаронсу якта бача омда ако гуфтам ту саломат каду худаш маълум пул айди пул. Якта сури дӯст хонид акоҷон гуфта бурафде. Гуфту бинам 5 сомонӣ. Иҷа биё гуфтам ҳа ту омад. Ман ин қавим пулат душманам намехонам. Ҳамин гап дар бори тӯй, гап дар бори тӯй бурафту. Як одами ҳамин хел одами сахт тӯй мекард ки шудану смета кардиям. Ҳамаша ҷудо кард, тақсимот кардам. Як писараш ба якун фаҳм омданӣ шудааст ки мана бачаам тӯй мехел мешавад, пешаким ту як вай кунам. Вай ту берад наворбардор нест. Дадо ин наворбардор нест, ин чӣ гап? Бачаам ҳамин ҷаш ба бувата саат метиҳем, вай азёд мекунад тӯя. Ҳам ки ба даркоб шуд гуфта метиҳад нормал не. Вай ба ростровуд ба угуку ростровуд мобайнаш ба тӯй ба хабар кард. Барф борсо шаппаз бозу рафтам. Метк ба. Равам амихел як ҷои ваю усталои берун мондаги ҳама як рӯз таги арӯси домод ба тағоранда вай алова мондаги ҳама шитаст манам сар карам гапа сар кунам қассара қассар пул часпонӣ сар шуд вай пули ӯзбеки дия вай ахир қассара қассар сар кард ман латифаҳои набудагиам гуфтам баъди тӯй бо буравамам ниятгиш диям бо манам бо мечаспонам мегуфтам. Хулоси гап, Урутепа ба омадаму ҳамто ҳисоб кунам 63 сомон шуд. Хурсанд шудам. Ҳамин чиз як ва чизи нағз будаст. Як пеш тӯё хонаҳово мешуд, як ҷо тӯйба рафтем, ҳамун Нозимҷон ака бо ин ҷоша намегум, дурдаст ба хизматанда устоз Носирҷон Раҳимов як зумба борон задост, хона ва ҷо кадаги тӯйхона набуд. Карная навохтим мо, борон задост, устоз ашулаи хондани баранда ва навбата додан, аку тӯя гифта мерафтаги одам, унча ҷанҷол ҷанг шуда бурафти, ва тӯй барандаям микрофона гифта, акоҳо ҷанг накунтон, хел накунтон, ба маъни шавитон, бачаҳое гиритон апеш, як бора дод гуфта бурафт барандам, бачаҳое гиритон, тартибу қоида ва риоя кунтон, чӣ хел одам шумо ҳамотон, хел накунтон, гуфт якта здоровиш омда, шумо бо ин гарданаш қибда, гапои нағз нағз, гапои дуруст дуруст зан, гуфта саттиян, ту дида, гапои дуруст дуруст зада, навбатро бо Носирҷон Раҳимов мекунад. Ники, ҳозир, ҳозир ин саҳифаи корҳои шудагӣ ку, аку манам бо намегӯям ҷошаю, рафтиму, не ҷим намегӯям. Хулас тӯй гузарондосиму, борон зад, борон зад, қасара қасара борон зад. Хулас чаба роста ку салафан каштану, ҳар бора чӯпки салафан шалаб шалаб вай ку, об оғун мешад ку. Соң аку ҳама якта як мо боли катанда, якта якта табрик ба омдоз, чапал чапал кам табрик ба гула гифта мехкада. Якта якта келинчак табрик ба омдоз, дастанда гул арлас пӯштаги, аввали баҳор чап чап ки омда, ҳам ти микрофона гирад ва табрик. Ман гуфтам, ааа шудосе. Мо гуфтем ино рез гифтосе ҳами чие гум. Як кас омда, куштон ток задосе е ток. Сони ҳам ту сими, ҳа, ба худ шудаги ко. Сими аппарата кашам ва хуронда микрофонда чап пикада. Ҳам гулам хурон, ҳам ҳам хурон. Манам хеле када бурав. Со аку одамо мебиёд ку аболо вайда. Ҳеч кас микрофонда нариста. Унка табрик унто. Устод Носир Раҳим медонад, Қурбон акон ки мегӯяд, ну Қурбон Ҷораев ки мегаштем, табашар ба тӯй ҳайкун. Ҳозира Истиқлол. Вай соҳиби тӯй гуфт ки бахтар битом якта гӯспанд мекушам, гӯспанда худа сони соати 5 ба тӯй сар мекунем гуфт. Мо сар 9 ҳандам ҷо шудем, гӯспанда кушид. Маишат соати 4 гуфт ки ака баъд як соат келин нон биёд, аппаратия монтон гуфт. Аппаратчимо Абдуруф бурумда ҳамта аппаратия монад. Главный вай нест ки сим пип қуш мекади гайку. А пульт нест. Вай унҷи фсондем. То омдана вай якта ҳамин романтик мантифон буд. Вай Абдуруф расол усто буд хикро. Вай кат микрофон чи романтик майча буд ку. Вай ки як лучка вай ёрора дародам. Аку баранда духтарча гӯ, духтар занак. То омдана озу мебиёд, озу микрофоно мебиёд, вай мондам дим. Ҳамин ки гап зад, ман ина куҷо шақапам. Ҳамта хорам, хорам, як лоҷи кунед гуфта. Гуфтам, хай вай ку дарорда навбата мо дод. Аку мачси хондосям. Ҳа дига хон неда. Ба мизроби. Ман соҳиби тӯй ман бошам буд, баъди гуфтан шоҳи мекуштам. Шумо гӯрко ки ин мекуштам. Як шудаги кора гуфта мегузарам, аку вай ямали Сулюктава тарафи Қирғизистон ба тӯйба рафтиму, унҷа ва тӯяш ҳамин хелда як рӯз пеш улоғ мешад, пагаш се рӯз се рӯз тӯй метиҳанд. Мо рафтим, расида рафтим унҷа ва аку қӯноқ мегӯм, омдаги меҳмоноя ҳани ҳамсояҳова ҷо мекунад. Қӯноқ мегӯм вая ҷо мекунам. Масалан, акуҷо адур меҳмонҳо мебиёнд, улоғчиҳо мебиёд, карнайнавозо, ҳофизо мебиёд, ани ҳамсояҳо якта якта хона ҷо мекунад. Мо ду шабу се рӯз хизмат карданам одаку. Ямали якта ани ҳамсояшонро ҷо карданд, якта карнай навохтим, меҳмонҳои пешвоз гирифтем, ҳамин кади мова дам гуфтанд, авқот мебиёнд, ҳама гӯшти оба ҷӯшондагӣ ди. Сони ман ба гуфтанд ки рафта соҳиби тӯйба гӯ, ҳамин мова авқот натиҳад, мова камака гӯшт тиҳад, худамо инҷанда ани ҳамсоя ку кун. Инҷанда дег будааст, худамо зирбонда мехӯрем, мо ҷӯшондагиша намехӯрем гӯ, зирбонда мехӯрем, гӯшт тид будааст гӯ гуфтам. Рафта соҳиби тӯя ба зӯр ёфтам, акун баландӣ ҳамун вай ку. Ва гуфтам ҳамин хел мо ҷӯшондагиша намехӯрем, ҳам 4-5 кило гӯшти зирбондагӣ тид, мо худамо зирбонда мехӯрем гӯ. Ҳозир як минут гуфту, даромда якта гӯсфанда кашола када овард, ма ина будда кушта хӯрдан гирифтам гуфти. Я вай вай гӯсфанда овардаму, ани ҳам вай ба бастаму ҳавлива даромда гуфтам ки акоҳо, гӯшт гуфтитон овардам, мо як 10 каса кун. Ва ин гӯсфанд кушта хӯрим будааст. Гум ким мекушад, ким мекушад, ҳеч ким наметавонад кушта. Соли биромда бенам ҳамин соҳиби хона зан гашта, занак. Ман гуфтам ки еноя мебахшид, ягонта қассоб нест. Ман ҳамин ҷо ҳамин гӯсфанда кушта медодиги гум. Кушта наметавонтом, не гум. Ҳозир гуфту кода гифта ту қайроқ ба унту унту зада, унту даромда мо 10 кас шидим ку, унту унту мова нигоҳ карду, чизе будааст. Мор мадак нашуда ҳамаш. Худаш буламда пушта ҷудо карда дод. Бодирҷон тарафи Сулуктия гуфтану мо Чурбак ба тӯй барафтӣ ки ман аккордеон менавозам, суруди Эсанам айни шлягер популярный. Сону Ҳофиз сар кардам, ту сар минози, маҳр минози, матн айсшон бурондасти. Я бурги эмурғи дашти, аз кӯ гузашти, бобом мегӯяд, ҳамин якта тарбузи нимтаки омда беғи гӯштам зад. Садқи суруд шав гудо. Якта Ҳофиз тӯй барафтасу. Дашти калоне лола надорад, хонаи аруси моро мебарад, хона надорад, гӯяд домод дуруст дуруст эшела хон. Шудаги воқеа бошад, шудаги воқеа. Канаш як меҳмон адур даст омдаги даст, миллатиша нагӯем. Ҳама гуфтааст ки ин ҷо ҳамун каннаи суннаяш маъқул шуд. Ҳамина гавзон карда тел тӯйба гуфтааст. Тӯй мебарем гуфтааст, ошношу гуфтааст, бирафтааст. Ҳат инам рафтиян, каннаи суннаяшам рафтигию. Ҳами ҳеҷ не ки тӯй тамом шудагӣ, ин ба ҷавоб тиян, пулаша тиян. 2 рӯз, 3 рӯз хизмат кардагӣ. Пул тегӯд, ҳамин қадар авқот хӯрд, монда пул наметавад санъаткорова. Ман намедонам ина. Гуфтааст, худаша гаранги андохта устод суннайчи гуфтааст ки каннайчи ту баланд баланд навоз, ман медарам, мезанам гуфтааст, ман буромда менавозам, ту мезанӣ, ҳаме ки аламмой мегирем, мебирем гуфтааст. Хулас ҳаме хел карда соҳиби тӯя хубам задиян аввал ба. Вай меҳмон давр замон гузашта як рӯз омда ҳамин ошнош кардем бо худа гавзлон карда рафта истад як ҷо каннай суннай навохтааст. Ошно меҳмон ҷур инҷо манам таклиф кардагӣ. Меҳмоне медонам гуфт, не ман намерам гуфт. Сева гуфт, унҷо соҳиби тӯя задосия. Ҳамин баъзе бачаҳое агар масалан Хуҷанд гирду атрофи вилоята бинед, саба қапи мерад бачаҳо кӯба. Мана баку ҳамун кам-кам ҳамун ба ишқамай 4 саҳар хестам Абдурасмон тараф ба мошин ки рафта, ята ҷое бинам дарахча ҳамун намуса остам дарахча. Шаш-шаш овехтаму термосча гита чой рехтам, тукара аку рӯз рӯз меша рӯз мебиёд сабафта шинам. Ята занак обдаста кити гузаште. Ва шабанда охи якта худам ку калимама гардондам я боки. Аку ин кӯанда чихел шуд, занака дидам ондам гуфта. Секин рӯз шудам ту бинам миёни агароти қирғизаништиям гӯй. Рӯз шуд де. Ҳам ту фуромага вай занак ба инҷа ба шаҳриҳо мебиёд меқапад шита рангиред гуфт. То дӯзда ишта обҷуба. Ҳамин кори шудагӣ бошад, кори шудагӣ. Ташаккури зиёд барои он нафарое ки дар ҳақиқат санъаткоро ки бисёр корҳои шудагӣ бисёр зиёд мешавад. Хоб, мегузарем бошад Қаҳрамонҷон, ту ҷим шуда мондӣ? Кори шудагӣ, ама ҳозир гуфта гузаштам, ман якта кори шудагӣ гум дар бораи тӯй гуфтам. Ҳамин тарафи Канибодом Лайлак тарафаш ба якта вай будааст, қишлоқ будааст, ҳамонҷо якта тӯй рафтам, табрик рафта будам. Қирғизба. Сони хай тӯй нағз гузарондем, хай хурсанд шуда вай кардем. Сони вақти рафтам, ман ба як вай тогунча чизҳои баста доданд. Ман гуфтам ин чӣ бошад, ман намегирам, ман пулама мегирам, пула договор гап бозанам. Инам гирифтан гирифт, ман фикр кардам ки ина тез пул наметиҳад. Ман гуфтам ин чизо хай, ин гӯшти хом, ман гӯшти хом чол мекунам, абурду хонтон фурӯхта мехӯред. Ман ин гӯшт, ман ин пул, як қадар тарсидед гуфт даст. Ай хеле туй ба гӯшт ба мерафтиги одамо ай. То кем кадом қирима як гавзишти ҷала. Ба гӯшти басозиш ату вазмин будиги. Бачаҳо, рости гап, рӯзҳои охир ман ҳамин барномаҳоя мо ки дар шабакаи YouTube мегузорем, мардуми зиёде тамошо мекунад ва дар он ҷо агар нигоҳ карда бошед, поёнаш ба комментарий шарҳ меравад, да? Ҳар хел одам ҳар хел чӣ менависад. Масалан гирим, баъзе як занак навиштиянд ки иҳо ки навиштиянд, иҳо ки навиштиянд. Ман гуфтам, ман ҳайрон. Якташ гуфтааст ки навиштиянд ки ягон хел шавқовар не навиштааст. Яке дигараш навиштааст ки як бор дидам, дига намебинам навиштааст. Лекин дар қатори ин бо дигар одамое ҳастанд ки масалан гирим маслиҳат метиҳанд, таъриф мекунанд. Масалан Нозимҷон тез-тез омада истад гуфтагиҳо ҳай. Масалан гирим Саъдулло акоя гӯетон ғичакшон кити биё ё Ҳилолу алова гум кунтон. Ҳамин чизо мисол ана акнун дар қатори ин бо як хел дигар одамо ҳай ки чува дастурхонтонанда чизи мехӯрдагӣ нест. Ятшо навиштиянд ки чуба мондитону намехӯритон. Инам навиштиянд. Ага яташ навиштааст ки хоҳитон ман вай раваму як дастархонтонро обод кунам, шта одам бой хӯритон. Гуфтаде? Ҳамон ман адреси наёфтам, бот будааст вай. Ҳама дӯстон, биёедтон барои он мухлисо, барои он нафароне ки моро тамошо мекунанд, боз ҳамин ва барои ваҳо шавқовар аст. Ман мехостам аз пешхизмат, аз дӯсти азизи мо як хоҳиш карда бошем. Ана ҳамин донаҳои офтобпараст, чипс, мани сухарико ва албатта маҳсулотҳои гӯштиро як майдакаро оварда диед, бачаҳо хӯранд имрӯз. Албатта як нафар навиштааст ки ман аз Амрико тамошо мекунам. Аз Амрико мои тамошо мекунанд. Як нафар дигар, як гурӯҳ бачаҳо ҳаян шаҳри Москва ба чойхона мешинанд, чойхона ва ҳоям ҳамонҷо ба масалан гирем, чон номашон Орифҷон, Саъдуллоҷон, ана Аъзамҷон, бисёр бисёр мухлис буданд. Мегӯянд ки мо интизор мешим кай ба ҳамин барнома мешавад гуфта. Шумораша медонанд, 37-ум, 38-умаш кай мешавад гуфта меистанд. Аммо ман боварии комил дорам ки дӯсти азизи мо ҳозир тез майда кард, мебинад тез мехӯрем. Ҳамон шаҳр навистагиҳоям, ҳамон дӯстони мо аку инҷа меҳнат мекунем, мешинем, мана ҳамин қадар гапҳои ҳамон шаҳр навистагиҳоям як бор негатив менавистагиҳо мегӯям. Илоҳӣ нависанд, нависанд. Як бор ҳамин ҷои моҳо ва ҷои бачаҳо, ҷои ҳамин иштироккунандагоҳо худаша монда бинад, ҳамин хи гуфта метавонад, ҳамин хи шишта метавонад. Метавонистагӣ бошад, марҳамат, мо даъват мекунем. Бо як чизи аҷоиб бошад ки ҳамон касе ки мегӯям ки шавқовар не, мегӯям ки дар муқоиса зиндагӣ ба ҳамон чӣ хел бошад, тасаввур кунед. Соли нав ба гардани ман ба қазамон дар ҳақиқат ҳам мардум бисёр миннатдории худро баён кардан нисбати ҳамин ҳазлу шӯхие ки ҳамин барномаи гаппа мешавад. Ҳамаи котон ба иштирокотон ба раҳмат аз номи мардуме ки тамошо мекунанд. Ҳамин якта одам ай фақат ҳар вақт менависад, хел Сулаймона биёр то Сулаймон. Ой бародар, ягон рӯз хонаш бимирем мо ҳамон. Вай вай намебиёд, наомасос вай, мо гуфтодем. Ҳамон ҳамон одам ба мана якта илтимос ҳам ай. Ако мо оварда натонистосем, ҳамоно шумо оварда тида. Маслиҳатотон бисёр хуб, бисёр олиҷаноб. Мо ҳамин ҳаракат мекунем ки таби дили шумо бошад. Ҳамин якта бедаъват, якта бедаъват меомдиш худомо зиёд. Дар бораи Абдухалил ако менависам баъзан. Якта занака фақат қасди туаму. Фақат қасди туаму. Дар бораи Сулаймон ако якта гап ёдам омад, кори шидагӣ. Тӯй гузарондосем, он кас баранда Сулаймон ако. Баранда. Баъд аз камтари вақти тӯй гуфтанд ки ман ҳозир либоси шабнам пӯшида мебиёму шумо давом додед, навбата ман битед, ман мехонам гуфтанд. Хуб шудааст. Омадам навбата додам, буромда хондосиян, хайр рақс кардосиян, хондосиян, либоси шабнам пӯшидаги сурудиамро хондосиян. Як мӯйсафед омаду баранда кане гуфтанд. Баранда чока атки гум. Ина нест кунад анҷи. Баранда Ғолибҷон, Ғолибҷон баранда гуфтиду якташ афанди фақат барномаи Навоя гӯш мекардаст радио. Як рӯз радио вайрон шуда кор накардасту. Ҷим свет биёдам, ҷим набиёдам, ҷим. Радио кушод аз афанди. Секин кушод якта паши калом мурда мондааст. Ин баранда дарунба мурда монда ҳам ба ҷим шуда. Шудаги воқеа ҳамхел ҳозир Ғолибҷон ако гуфтанд, Сулаймон ако ҳамхел тӯй рафтагӣ, ако ҳамхел стили шабнам шуд, Сулаймон ако буромда, ако баромадашона карсиян. Тӯй мо тӯй ба хизмат бо ако ҳамроҳи ман ҳамрӯз писарчам рафтагӣ. Хай писарам майда. Дадо гуфт, ҳам гуфтам, вай зана ки гуфте ку Сулаймон ако баромадашо шуда, омда дам гирсиян, ҳамун столи мова. Ако хай вай писарчи майда, ман тизе муку, тизе гуфтам, ин марда ҳамхел занашон бурдам, хел артист фаҳмонда, бача намефаҳмад ку, ёш ку. Кӯта кара монда. Ҳай инам бувад гуфтам монда. Хоб, бачо, марамат даъват мекунем дӯсти азизам, марамат. Саломат бошед, ташаккури зиёд бародар. Кам нашавед, кам нашавед. Қарсак, саломат бошед, ташаккури зиёд. Тамошобинони азизу арҷманд, мо гуфта намонем ки агар шумо аз нуқтаҳои фурӯш дар қаламрави вилоят, агар шумо агар ана ҳамин номгӯи маҳсулотҳои Мартинро харидорӣ кунеду 10 анамин чӣ гӯям ина халтачашро 10 халтачаи Холиашро бурда диҳед, якта халтаи пур тӯҳфа. Есть такой буква. Есть такой. Зану шавҳар хонандаю. Занак Гулмира, ҳой Гулмира. Духтар, ака ҳозир дабр духтарои ҳозиради. Ҳам ту адар даромадсу. Сигарет киштагими фаҳмди томми? Гуфт ҳар ду падару модар айрон. Директори мактаб ё занг задамми? Гуфт боҷим. Вай шикафанги пула ман гитаги ман худам бармегардонам. Боҷим. Акисам банг ёфтомми? Боҷим. Дадоҷон зиқ нашид, милиса телефон кард, то мурдаи наёвад, ҳеч ки доказат кар наметавонад. Гуфт буваш, буваш косае ки шикаст гуфтааст. Дута ошно ави шиштиян хубам аку хонаш бишишта, як яктишона хонашон бишишта, ду кас зиёфат кардиян, арақа хӯрда баланд шуда, маст шуда бурафтиян. Саҳар якдигарашон ба телефон кардост. Гӯш кун, нағз бурафтими, сарат дар накардостми? Не, нормал не. Гуфт нағз мехудад? Ҳа, нағз. Гуфт вай гурбачама оварда тӯлпа кита гирон бурав. Ҳаму ҳаму дута бо дута ошноҳо фардо шитияну хубам маст шудиян, ганда сахт маст шудиян. Сон гуфтиян ки акун дискотека мерим, ошно гуфтиян. Гап нест, куҷо? Гӯ хаваканта мерим. Гуфта дукас дастқабон бинад, ҳамин лапан лапан чироғ усул кардаян, дукас усул кардосиян, лаб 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 гумбару гумбу якта данги калаи задааст, як усул кункишта сали ушорҷа ошно инҷа светофори кооператор бас хаваканта эсинанда ҷур. Ҳамин дута ошно сон ҷанг кардиян. Ҳамин очират билет ба очират ба истода як шапалоқ пушти сарба задаст. Пушти сарба задан ҳам тукан серьёзно задим ё шӯхка задим? Гуфт ман серьёзно задам. Гуфт агар хайра шӯхка назадим ман қабул намекардам. Ошнои ва ё ҷанг кардену даври 41-45 еврей ҳамроҳи рус ҷӯра будису ҳама рафта атака рафта истан бомбика бомба кафидааст, мина кафадагар еврей нисфаш даридаги кун хор рафтааст. Ман азоб накашам ошно, биё мана кун саву кун андоз мана. Гӯдагар шарақ зажат кар тирам нест. Гӯд ман ама якта хар гуфтааст. Дута дута мехе яҳудӣ вохӯрдену дута яҳудиҳо вохӯрдену якташ гуфтааст ки ман чанд сол пеш сета филча харидаги будам, зоопарк додаги будам, ҳозир калон калон шудаги, аку мана мефурӯшам. Мана хар якча гуфтааст. Чанд пул? Гуфт $3000 метиҳам гуфтааст. Э не, чӯ? Гуфт вай калон вай нигоҳ мекард ки ҷон нест, вай хони калон дар кор, авқоти бисёр мехӯрад, ман шароитам нест. Гуфт ҳар сеша 3000 бигир. Гуфт ҳамааш гапи дигар мани гуфтааст. Ва ҳамун гуфти шумо якташ ҳамун кор мекард Россия якта яҳудию занаш ба баъди чанд қадар вақт хат навистааст. Ку занак гуфта хонсоз занак ҷон, коро нақ шуд, ҳисобма ёфтадиям, пул кор кардадиям, ҳамин туа пул мефисондагӣ будам, конверта ба вақт маҳкам карда мондиям гуфта. Занушу этажандаю поини этаж бози нигоҳ кунад, замона ҳами хӯшт ки мошинчакити пиёзу бехию вайм биёд. Занак шавҳараш бомда вай футбол тамошо киштааст. Дадаш, вай дадаш. Гуфт ҳа, гуфтасти ман вай микроволновка ба мурға мондагӣ, баъзе баъзе нигоҳ кунед, ман картошка хӯрда биём. Гуфта рафта картошка хӯрда биёд ки бутун сипсиё ҳамаҷо бӯи сӯхтагӣ де. Дадаш инҷа се гап шуд? Гуфт ҳозир ҳозир ҷимшид мурғат ягон ҷо буромдагиш не, ман дидам ҳозир нормально. Ҳамон занак шош гуфтааст ки мадак мадак ҳа, гуфт шумо мана нағз намебинед охири вақтҳо. Не, чӣ хел нағз мебинам ман тия? Гуфт хай ягон мисол биёред чӣ? Ҳа, мисол чӣ хел? Гуфтааст ман ин ман телефон бошад, ту сим-картам гуфтааст. Ҳеч хел ин? Гуфт мана телефон бе сим-карт кор ки метавонад ми? Гуфт вай иқид мисоли нағз аку бовар кардам гуфта бирод. Ҳоли ин бечора телефони ду сим-картигӣ надидааст. Дар бораи футбол гап задиду Муқимҷон ако, якта одам омда шаб футбол шудааст, дида натонистам гуфта занаша ҷиғзда мана безавта накун, то ман ҳамин футболро тамошо карданам дар кор. Гуфт занаш ман дидам вай бозия. Гуфт нагӯ ман ба шоташа нагӯ, гап назан, ман диданам дар кор. Гуфт ҳа, дидан гирид, баъд гол намешавад гуфта. Бачаҳо, ҳамин маҳкамаи Баҳриддин дуюм қисмати чистонҳое доранд, як хоҳиш мекунем. Давом медиҳем. Хезет худе ки хезет суд омад. Одами хубу дилтанг, лек хуб пухтагаранг, барномаи гапро ӯ медиҳад сад обу ранг. Корашро ҳал мекунад, дар ҳама ҷо ӯ данг данг. Доимо дурӣ ҷӯяд аз разбору ҳам аз ҷанг. Рӯмонии зиндадил номи ӯ Абдулхалил. Гарчанде ки имрӯз наомада бошадам, дар дигар барномаҳо фаъол будан, устодо мана мехонем дар бораи ҳамино. Бошанд сози барнома, хушнавози барнома. Аввал навбати онҳост дар ҳар оғози барнома. Яке устоди моҳир, дигар шогирди гапгир. Бо навбат шаванд онҳо дар ин барнома ҳозир. Гарчи сухан гӯянд кам, аммо ханда ягиш кам. Бо савту навои хуш шодӣ ба мо кунанд зам. Онҳо шогирду устоз бошанд олиму Илёс. Ва минаша ёбитон зӯр мешад лекин. Бошанд пири кори мо, устоди номдори мо. Хеле шӯхӣ мекунанд, надода озори мо. Чӣ хеле ки худ гуфта, 30 сол ғижжак навохта. Касе маро нашинохт, акнун шудам шинохта. Бошанд инсони тилло, устоди мо ӯ калони барнома, ҳаққо ҷони барнома. Аз ӯ вобаста бошад обу нони барнома. Доим занг задан гирад, ҳар дам зиқ шудан гирад. Ӯ рӯбарӯ дар курсӣ нишаста хестан гирад. То шавад барнома зӯр, расо мекунад ғурғур. Бо ҳама ин доноӣ надорад кибру ғурур. Медонед кӣ бошад он раиси мо? Якта Мартин ани шумо. Гап нест. Акнун якта охиринаш аст, агар шумо иҷозат дед, ман Ғолибҷон ба метиҳам. Нахоним не. Не, ина хондан дар кор. Не, ман Ғолибҷон мехонам. Каллаи ӯ пур аз шеър. Аз шеър намешавад сер. Доимо менависад, нагӯяд бар вақту дер. Гарчи надорад китоб, лек шеърҳояш хонданд боб. Ҳофизон шеъраш хонда, доим кунанд ӯро боб. Барнома гардад рангин бо маҳками Беҳтарин, беҳтарин саҳифа. Ташаккурҳои зиёд мегӯем маҳками Баҳриддин ва соли дигар боварӣ дорем, умед аз он дорем, ки шумо боз илҳоматон ҳар тараф омада, боз ин барнома боз ҳам рангин месозед. Лекин ин шеър дар бораи худаш навиштагӣ ман навиштам. Саломат. Мо қариб ҳамаша ҳамроҳи Ғолибҷон шита нависем. Зинда бошед. Шумо ба ку ҳамроҳак дар кор де? Аъзамхон ино худатон нависед я бошитон. Не, ман наметавонам. Дар бораи шеъру шоир гап задем, як шудаги кор кӯтача эсамба омадди. Моям даври мактабанда шеър менавистам. Камакак мактабба номам биромда мондаги буд, шоир шоир гуфта. Баъзе баъзе. Як рӯз дутта ошно ҷанг кардем аз пушти як духтар. Сони гуфтем ки биё, гуфтем рафта аз худаш мепурсем, кани кима тайла мекунад. Гуфта рафта, ӯ мо аку ҷанг кардаги сахт ва ҷеғ задем, як илоҷ карда омда. Гуфтам ки якта моя тайла кун, мо сахт ҷанг кардосем, якта моя нағз бин, якта моя тайла кун. Гуфт вай духтар, ман шумоя нағз мебинам, гуфти. Мана гуфт вай бача, ҳамина ҳамина нағз мебини, ҳамин шоирая гуфто. Худи ки шоир айбдор як. Ва ҳамино дута ошноё якдигаршоно гуфтосену. Инаш омда гуфтааст ки ҳамин духтара дасти чаппашанда ангуштарингаш бошад, чизе мефаҳмонад. Гуфт вай халастая гуфтааст, вай шавҳардор не, оиладор не. Дасти росташанда бошад, чизе мефаҳмонад. Гуфт дигар вай оиладор гуфтааст. Дасти росташанда бошаду бо дасти чаппашанда бошад, чизе мефаҳмонад. Гуфт вай оиладору, лекин ин ҳичи намефаҳмонад. Устод, чун шумо имрӯз меҳмони олиқадри барномаи мо ҳастед, ман хоҳиш мекардам ягон суруди беҳтарини худатон, он суруде ки наздик ба ҳозира таъби худатон аст, ҳамон агар иҷро мекардеду тамошобинони азизи мо гӯш мекарданд, як беҳтарин мешуд. Роб ки хондан гирам? Албатта устод, албатта. Ман хеста биравам устод? Не, не, не. شنیده میروم سرود دل نوازی همه شنیده میروم با کوچه های عشق من با وقتی پا نهادنت ببین که خاری راه تو با دیده چیده میروم ببین که خاری راه تو با دیده چیده میروم. حیاتی من تو خنده و نشاطی من آسان خنده های تو غزل سروده میروم آسان خنده های تو غزل سروده میروم. جامی وصل تو قسم چشیده میروم قسم به عشق پاک تو قسم به خاک پای تو ذکر تو اگر روم دلم دریده میروم در آسمان ستاره ای بگو پریده میروم در آسمان ستاره ای بگو پریده میروم بگو پریده میروم. تشکر زیاد устоди гиромӣ, барои шумо тансиҳатӣ, умри дароз ва албатта хоҳиши оно дорем, орзуи оно дорем, ки шумо боз дар оянда ҳамчун як меҳмони олиқадр албатта ташриф меоваред. Якта духтури ёш, хирург, якса оператсия кардааст, ҷарроҳия, шикама даронда, дӯхта монда ва я касала буда монда, инструмент чоша ондоши зе скальпел нест. Иёх дуни шикамаш монда, ушёр кундам азга, ҳа тинҷим гӯяд, мебахшид, скальпел монда, бо дам-дам шикама кушода, скальпелҳое гифта, бо дӯхта, бо тапаска буда монда. Хондора қайчи нест, бо биёрта он гӯ, вай вай мо безор зази вай касал. Ахиран хеста гузашт ки безор кардед, ҳамча як тугмача зада монед. Замок, замок. Духтур кати медсестра палатаро даромадам обход ба. Сони хай ҳама касалоба гавза гавза якташ гуфтааст ки шумо пианист гуфтааст, пианино менавозед. Ҳа гуфт. То пианино навохтан напартоед шумо сиҳат намешид. Агар ҳам партоед сиҳат мешид. Набошад шумо умратон кам мондагӣ гуфт. Зиқ шудааст вай музикант. Сони духтуро буромдааст, сони медсестра гуфтааст ки охи вай навохтанаш ин ба чизе дахла шавад. Духтур гуфт агар ҷимши ҷини ҳамсоями ҳар рӯз адюм меташ дохта безор мекунад. Бача Россия бурафтагию бувашкати занаш хонашунанда хуштоман. Такая вот ҳамихе манзара. Як вақт хуштоман телевизор тамошо кунад, келинчак буваҷон Давид, Давид Далерҷон авқоти гурбаи хӯрд гуфтааст. Хуштоман давида омадаги парешон чизе шуд. Даҳанша чақа кунед келин, вай кунед, ин кунед келин, вай бача вай кунед, обу чақрӯз. Ҳолаги хуштоман ихкира халти вай гирифта ту хона ки витамини А, Б, С, Д, карбогидратҳо, равғанҳо, сафедаҳо де. Келин? Ҳами қабатшана ҳамиқа чизо бошад монид хӯрад. То дадош ойлиги талабта. Дарси табиатшиносӣ. Муаллим, ҳама кадом парранде тухмаш калон гуфт, Вовочка ини фил гуфтааст. Ва ҳама хандид. Буро паданила рафта дадото гуромбиё гуфтааст. Пагаш ба дадош ки омадааст. Муаллима мана ман дадомо овардаам гуфтааст. Сони муаллим гуфтааст ки ин писаратон бетарбия дарсама вайрон кард. Ман ҳама тухми калони парранда кадомаш гӯям агар ани фил гуфт. Гуфт туғри гуфтааст ки шумоям беатамиз будед. Ани страус гуфтам, ани страус тухми калон гуфт. Ман гуфтам чун вай пирда наметавонам. Дар бораи муаллим гап задану муаллими меҳнат дарс медодаги мактабба муаллими меҳнат як муаллими меҳнат дарс медодаги муаллими меҳнат як бутулка арақ хӯрад, аз суруд дарс медодаст. Бо як бутулка хӯрад, аз фалсафа дарс медодад. Бо якти дига хӯрад, барномаи гапа пайдо мешавад. Оперный театр. Оперный театру пеши профессор ба ҳамун устоди ҳамин опера хонда як мардак даромад гуфтааст ки ассалому алайкум устод, ҳозир зани ман даромада суруд хон, чӣ хел овозаш маъқул ми авай ҳофиза мебурод мегӯяд, баландтар гап занед нафаҳмидам гуфтааст. Ҳозир як занак омада суруд хонда гуфт ҳамсари ман чӣ хел овозаш мегӯяд, гӯш кун гуфтааст. Ҳозир ҷинни занак омада реши гулиши садо гӯшам шелашим дост гуфтааст. Якта кампир ба набераш савол додааст, набераш писарча савол додааст, оча шумо чанд сола? Гӯяд э ман пир бача оча. Хай чанд сола шумо? Одам аз занак намепурсад. Хай ақаллан якум рақамиша гӯед, гуфт 7 гуфтааст. Ту яка дуюмишам гӯед, гуфт ҳамалаш 5 гӯед, дигар сеюмишам гӯед. Якта марда хонашба давида омдасу Ғолибҷон ако. Давида омдасу як қонуни нав буромдааст. Ки манда 6та фарзандаш бошад, 6та фарзандаш бошад, срочно пенсия мебуромдааст. Гуфт, ҳа майлашуш мо ба чизе дахлашай дадош, ани мо чоттаку гуфт, а ту рустаки якта кор кадаги ма, ку мана мебахши, вақте ки пенсия ба вақта буромад, авай леви дутта бачам ё ҳамуна баного гирон биём майлаш ми, ҳамихи қонун буромдааст. Ки манда 6та бача бошад, срочно пенсия гуфта. Хафа неми ту ҳамуна гирифта биём майлаш ми, гуфт. Занакам ҳам майлаш акун чо мекунӣ, майлаш шудаги кор шудааст гуфтааст. Вай рафта дута бача гирон биёд, хонанда ягонта бача нест. Вай занаш ма нигоҳ карда, ин бачаҳо кане, гуфт, инҳоям дадош гирон бурам. Дадош. Анаму мадак, анаму мадак, анаму мадак зех шабона ҳамун ҷангал бурафти истад, як дусета роҳзанои бақувват зада зада ина мӯҳош қибда зада ҳамин пеши кӯл ба буда мӯша қибда ҳамин калаша тиқонда манам тилло ҳайми тилло вай манам калаша тиқондам доллар ҳайми доллар бо манам хеле акада ақалла сомонат ҳайми гуфт ако сали чуқуртар тиқонда якдам исто ман ковам окимча якда. Вай ҳамун мадак занаш гуфтааст ки ту мисол картошка мепухтиги шавию, картошка зирбон мекидиги шавию, ман картошка падвал ба рафта ҳамун зинапои ғалтин бурам чо мекунӣ, гуфт ҳечи немакарон мепазам гуфтааст. Дутта дуз ҷӯраҳо картошка дуздияну сони пеш аз хона бурафта як маслиҳат карданд ки ту картошка ту чом кунӣ, гуфт ман занам ба бурда метиям, занам хеле дасташ гул, картошка пюре месозад, фри месозад, котлет месозад. Ошнош нёкара айсасу хута хай ошно гуфта ту чикон кунӣ, гуфт ман мефурӯхтаги будам, лекин занада будатиям выгодный будааст. Ҳамин поини реаниматсиянда дукаштиян суҳбат кардосияну як одами мусафед намихел калону якта бача мусафед пурсиян ки дадод чӣ хел? Ҷарроҳӣ чӣ хел гузашт? Нағз гузашт. Ҳа чӣ гузаштан ки? Гуфт нархи оператсия фаҳмида гузаштан. Духтур ҳама ҷон дарки дост, гуфт ҳақиқа воима накунед, ҳама ҷотон пулатон намерасад гуфтааст. Якта духтар модараш мегуфтааст ки ман ҳамин 16 солагӣ мешавад ба наздикию ягона орзум ҳамин якта ман ба тӯти гавмездагӣ тӯҳфа кунитон гуфтааст. Ман ба ҳечи дар кор не, ягон тилло пилло торт наме, ҳечи, якта тӯти орзум ҳамин ҳамайлаш гуфта. Модараш буромда ягон магазинои зоомагазин намондааст, ҳама ҷо гуфтааст нест, бозори парранда гуфтааст нест. Як одам гуфтааст ки ҳамин диска клуб хвакантанда якта тӯти мефурӯхтагӣ ҳай гуфтааст. Рафта ҳама ҷо харидааст ҳамуна боли вай ба хел қафас ба лахта кити пӯшондагӣ Хонаш ба омадааст, пеш стол ба ом. Ҳа, касу. Аку меҳмон омадагӣ, ҳамин дугонаҳои он духтар, холаҳош, ҳама хешта бур, дадош, модараш, худоҳо ҳама иштиян. Одам бисёр. Ҳам ту халтичи каши дигар, ту тӯти нигоҳ карда, ин ҷоҳои нав ку, ин одамои тамом бегона, духтарчаи нав омадааст инҷа буд, ягон одаме шинос, инҷа занакои калон аст, бачашоям будааст. Ту дадои духтар манам ки ёни худо суҳбат киштиян. Ин яна клиентои пасия ҳиҷоб аст ку. Уфта ба қалай гутааст. Як қисми ҳарбӣ ба генерал буд яну. Наберашишон рӯзи шанбе шавад бобоёни ба омадагию. Бобоҷон, бобоҷон, дасте? Ҳа, чи чи тинҷими? Аби командир, офитсер, прапорщикаш ке? Гуфтааст. Сони ва одам нигоҳ кун. Давраҳои пеш ин чизо пеш пайдо шудагӣ одамои ибтидоӣ буд ку маъмонтои кардам мекард. Кани рафтим ҳама мо. Гуфта ҳамин одамои ҳамаша гирифтам бурда ки ин командир. А че доктор омадеса чишми маъмон бизада миғалтаним гуфтаги ин офитсер. Як бор офитсер пайдо шудагӣ. Битон ҳамин гӯшта имрӯз нахӯрем, пага хӯрем гуфта дузда бурафтагӣ. Ин прапорщик гуфта. Ҷеб, устод, устод. Рахимов, да, тоже Сашина гуфт, что-то твой усы на низ пошла. А тогда я вот наверх подниму, гуфт, два наряда на службе. Якта сиёпӯст негир осмон ба нигоҳ карда, э худо, ҳа, э худо, ин қадар ман сип сиёҳ, хубам гира кардааст. Гуфт, аболо ҳаво шудааст ки Африка ва ҳаво сахт гарм, агар сафед мебудӣ месӯхтӣ ту. Амма сиёҳ каде гуфт, айқа бинним калон охир. Ва гуфт, охир биннитам айда кунем нафасат гашта мемонӣ ҳавои гарм ба ҳазур нафас кашӣ гуфта гуфт, мӯм иқада ҷингала сими ноша шо як боин гуфт. Охир ҳар хел хазандаҳо нагазад гуфта, ама хел вай гуфт, а чумана бошад Тоҷикистона тоҷик гуфтааст. Якум бор Дубай рафтагӣ будиму 10 сол пеш саҳар кади агасиса бурондиму як амакбачам бисёр гаштаги вай пеши мошини мо қафо шидим, клип съёмка рафтаги мо. Як покистоними, ҳиндустоними, вай шофёр таксист. Вай гуфтааст ки ман забониҳои медонам, ман ҳама медонам, мана гӯш кун гуфта. Ким чиз язиши гап зад, гап зад, сон вай бача мо нигоҳ кард, эму писари амакам. Се гуфт, гуфт, газ далаш бӯло будааст. Мана ман. Зану шавҳар шаҳр ба тамошо баромадияну сони ҳам мардак гуфтааст ки мана зана камақа сол зиндагӣ кардем, мана ман шаҳрҳои тамошо кардем, ҳам як ту як чи мепурсам, ҳа чи мардак ҷон, ҳамин баногоҳ худо нишон медиҳад, ман баногоҳ мурда мондам, ту гиря мекардӣ бошӣ? Гуфт, сони вай занашам гуфтааст ки аввал ябу вай кун, ябу аввал муред чи гуфтааст, сони гуфтааст ки кани ҳозир ябо гира кун, ман бинам чӣ гира мекунӣ. Сони вай занашам гуфтааст ки аввал ябо муред охе гуфтааст. Просто нафаҳмидам, сар чуқур вай кунам. Қаҳрамонҷон зану шавҳар гуфтану, ҳамун зану шавҳара занаша дузо дуздааст. Телефон кардасу гӯш кун, гуфтааст мо заната дуздием. $100,000 метиҳӣ. Сони бефисар кунем, ҳифтааст. Ма куҷо медонам ту мана фиреб кардосими? Ман $100,000 хеле нами пулам нест наметиҳам гуфт. Барои агар вай кардам тад мо лелекша бурда мефисонем ту гуфт. Мумкин вай лелек диге кас бошад, калдаша фисонад. Москванда набераш пеши бобош ба давидам, бобоҷон, бобоҷон, имрӯз синфоманда Юрику Сашка мана гуфтааст ки чурка гуфтааст мана гуфтааст я. Ҳеҷ гап не, зиғ нашав. Чӣ хел зиғ нашавам? Чурка гуфтааст мана. Ту зиғ нашав, ту дарса хон. Олимпиада ма мумкин якум ҷо гирӣ, варзиш ма вай шав, мумкин бой без правил якум ҷо гирӣ. Ана вай вақт чурка не, спортсмен из России мешифтааст. Якта ошхонава гӯед Муқимҷон ако, мурғ заказ карда иштияну, мурға бе табақча ҳам ту дасташ ба барошта овард остиги буда, дасташ ба рӯған карда. Сони гуфтааст ки гӯш кун. Ина чихе барошта омдоси табақча кади намебиёрад меодам гуфт, се бор аз дастам ғалтид, маҷбур дастам ба гифтам. Фаррухҷон, ягон та калима дамс ки шунавем. Якта мардак касал хӯрахтсу. Сони занаш гуфтааст ки занак, Ман ба фикрам мемираму агар навода мурда монам, ҳамин ҳамсояи мо Латифбой ку ҳам ба рас ҳамукти зиндагӣ кун гуфт. Чӯ именно Латифбой ба гуфт, дигар ҳам мардаки ман расу гандам бинам то охир умриша ва ҳам азоб кашад. Синиф ба муаллима даромда, калоншавит се меши мегӯяд ку, якта бача калоншавит се меши Абдуфаттоев гуфт. Ман ака ҳамин омад. Муаллим ман калоншавам Дед Мороз мешавам гуфтааст. Чӣ хел Дед Мороз мешӣ? Гуфт ҳамин хел. Чизе нағз ми Дед Мороз, нағз неми муаллима гуфтааст. Як сол як ҳафта кор мекунӣ, як сол дароз отдых. Якта алкаш будасу, аммо алкаша занаш шахматба чемпионка мир будасти. Гуфтад як сатта зада биём, гуфт ҳеҷ ҷо намеред, ҳамин рӯз бас. Гуфт не, дилам сахт ҷусто сатта мезанам мебиём, гуфт гӯш кунед, гуфтад рюмкачаҳоя пур карда боли шахмат бичиндасу ҷои ваҳова. Гуфтад мана бурда гитона мехӯред, гуфтааст. Набурид яктаям намехӯред, гуфт ҳамун чемпионка мира бурдааст, гуфт. Ҳамаша хӯрда кайф карда шинад, вай занак айрон. Гӯш кунед, мана ҳеҷ ким ҷаҳон ба ҳеҷ кас бурда наметавонад. Шумо чӣ хел бурдид? Ман ҳозир ҳайрон шудосиям, гуфт. Ин ҳеҷ чӣ гуфтааст. Ту бассейни об, бассейни арақ ба пур карда те, гуфтааст. Шиноварӣ ва чемпиона мебурам. Албо гапи ту бо ин амихел де? Занаш ҷаҳлаш омадиги шӯш фақат дарам кунад. А ҳамин рӯз эътиборан ё ман ё арақ. Гуфт арақ чӣ қадар гуфтааст? Як рӯз якта бача омадсу дадош ба гуфтааст ки дадо, дадо, ман телевизор ба худама дидам, гуфт дадошам, о бо ҳамин телевизор ахираш демон мекунам, гуфт. Бозори маҳӣ рафта, маҳитон свежий мегӯяд дигар. Ме одами дӯстми хеле хор рафта аст гуфтааст. Ҳан гуфт ҳамин рибак, ҳамин сари қабидон, бе дарчи ҳушёр нашудааст гуфтааст. Ако маҳӣ гуфтану дарсанда дарси ҳамин биология ми зоология. Зоология. Сони муаллима гуфтааст ки мана бачаҳо гуфтааст ки бачаҳо чанд намуди маҳӣ ҳай, гӯяд. Сараз якта ҳамин зирагаш ду намуд, гӯяд. Е, чӣ хел ки, гӯяд. Пухтагишу хомаш гуфта. Якта қишлоқ ба тобистону якта хонаи очаш ба шаҳр якта духтар мошин ки рафтасу як ҳафта ани очама зиндагӣ мекунам гуфта. Як бойбас ку мошин ки рафтсу аку хонаи очаш ба рафта инҷа зиндагӣ мекунам, гуфт. Бинад ҳамсоя очаш як панҷта бачаҳои қишлоқӣ шудааст. Сон гуфтааст ки як ҳаминои боб кунам гуфту бачаҳо гуфтааст ҳозир ман мошина то ҳамун фалон ҷой ҳай мекунам, гуфтааст ки бақати ҳамин то охира давида биёд, ки ҳамин то охира вақти мошинам биёд як ҳафта дароз ҳамун ки мегардам, гуфтааст. Бачаҳои қишлоқ гуммар гуммар гап нест, тамом тамом. Ман мехелаки истода як қават чанда 70 чӯлоқ шам баз тақа тақа зони газа зекадас бина ҳайкадос аэси бина инаш мондаги инаш мондаги якта 70 давидос оинача бина бо ҳар бори танг танг зада мемонад пиши капот ба бо ин газа зекуна бо чӣ қадар давонад ва яхе давидос биёфта раҳмат омада ҳамин чӯлоқ ки мегардам аку як ҳафта гуфтасу дошта гуфтааст ки табрик як ҳафта дароз ки мегардам, гуфт туи сарама занами кадомиш арғамчи ки пиши мошинат бас ман нагуфта. Бачаҳо, пеш аз ош маҳсулотҳои ширкати гӯшти Азизӣ марамад, марамад. Як қарсак мезанем. Укоҷон, ин як гала гиром рафти дута тарелка вардиду. Тамошобинони азизу арҷманд, ба кулли сарпарастони барнома, албатта ширкати молу маҳсулотҳои гӯшти Азизӣ барои чунин як чӣ гӯям, як дастурхони бисёр ҳам пурфайзи ҷамъбастии мо гӯем. Ако як савол пайдо шуд, дости? Ман ҳозир Мартин гуфтим, маҳсулотшонро оварда боли дастархон монда, колбаса, гӯшт овардам. Ҳозир ЭКПнам телевизорча оварда мемонад инҷо? Бисёр саволи аҷоиб додани кас. Рости гап, Ҷаббор Расулов па мерад ва дар телевизор. Адреса медонад ми? Не, раи Ҷаббор Расулов па мемонем, ин тараф па намегузарӣ. Ранги хунук. Лекин шӯхӣ мекунем, албатта гапи нағз задан ин кас. Албатта дар оянда ҳаракат мекунем ки барои иштирокчиён албатта ҳамин Мартин донаҳои офтобпараст ва чӣ кунем. Хуб, бори дигар дӯстони азиз, ба сарпарастони кулли ҳамин лоиҳаи мо, барномаи ҳаҷвии гап, ба ширкати молу маҳсулоти гӯштии Азизӣ Барои чунин як дастурхони боз ҳам пурфайзу зебо, барои донаҳои офтобпараст аз Мартин, ширкате ки дӯстони азиз имрӯз нигоҳ кунед, агар дар хонатон ҳаматон албатта истеъмол кардагӣ ҳастедон, вақти футбол ба вақти ҳамин барномаи тамошо ба бисёр як чизи олиҷаноб аст. Гумон мекунам ки беҳтарин аст. Ва ба ширкати гӯем дару тирезсозӣ Экапен. Экапен агар шумо интихоб карда бошед, ин интихоби дурусти шумо аст. Ба кулли дӯстон ки дар ҳамкорӣ як соли дароз дар ҳамкории барномаи мо буданд, албатта студияи азизон видео, студияи Хушанг Лейбл, ба кормандони телевизиони Азия HD, ба дӯсти азизи мо Аъзамхон Акбаров. Албатта мехоҳам ба анами як макони бисёр барҳавову зебо ки тарабхонаи Зайтун ном дорад, азизон, бо ҳамроҳии аҳли оила, дӯстон, хешовандон марҳамат намоед. Зиёда аз 30 намуди таомҳои милливу аврупоӣ. Дӯстони азиз, дӯстони конибодомии мо, мана Акрамҷон, Ғайратҷон, Фаррухҷон, барои ташрифатон ташаккурҳои зиёд. Мо боварии комил дорем ки шумо дар оянда боз ҳамчун иштирокчи ҳамин барномаи мо ба ширкат меварзитон. Дӯстони навозандаи мо ба як бори дигар хушомадиён мегӯем. Ташаккури зиёд, як қарза мезанем. Бародарон Ғолибҷон, Нозимҷон, мана инҷа Олимҷон, Сироҷиддинҷон, мана ин тараф Абдуллоҷон, он нафарое ки имрӯз дар ҷамъбасти барномаи мо гӯем ширкат карданд, як ҷаҳон миннатдории хеша баён месозем. Қаҳрамонҷон. Дӯстони азизу арҷманд, Қаҳрамонҷон албатта иштирокчии доимӣ мешаванд. Ва ман як чиз дигарро гуфтанӣ ҳастам ки мо азизони дилу дида бо умеду орзуи оне ки дар хонадони шумо доимо садои ханда бошад, табассум бошад ва бо умеду орзуи оне ки дӯстони азизу арҷманд барои табассум кардан сабаб бошад ва бо орзуи оне ки азизон шумо мухлиси доимии барномаи мо бошеду шумораи мухлисони барномаи ҳаҷвии гап зиёд шавад, мехостам ба барномаи имрӯза, барномаи ҷамъбастӣ инсола ҳусни хотима бахшида бошем. Ба ҳама дӯстони азизу арҷманд тани сиҳат, лабони пур аз хандаро орзу дорам. Бо барномаҳои дигари телевизиони Азия HD бимонед. Хайр азизон. Соле гузашт аз умри мо бо шӯхиву бозӣ, бо барномаи гап кардем мо хурсандӣ созӣ, бо барномаи гап кардем мо хурсандӣ созӣ. Моро тамошо мекунанд дар тамоми дунё, дар Русияву Аврупо, ҳатто дар Амрико, дар Русияву Аврупо, ҳатто дар Амрико. Бароми мо аз як лаҳза шуморо хандондан, ҳаргиз намехоҳем дили касеро ранҷондан, ҳаргиз намехоҳем дили касеро ранҷондан. Бо ҳазлу бо латифаҳо, суруду шӯхиҳо, кӯшиш намоем барнома шавад боз ҳам зебо, кӯшиш намоем барнома шавад боз ҳам зебо. Мо як ҷаҳон миннат дорем аз тамошобинон, зеро тамоми сол буданд онҳо бари моён, зеро тамоми сол буданд онҳо бари моён. Барнома пойдор бимонад, бидонед эй дӯстон, бо дастгирии ҳамкору кулли сарпарастон, бо дастгирии ҳамкору кулли сарпарастон, бо дастгирии ҳамкору кулли сарпарастон. Оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, лаззат барад дилу ҷон аз палови тоҷикон.